Нет, думаю, будет хорошая игра. Сборная России очень сильная команда, ведущая команда в мировом футзале. Я думаю, это будет для нас очень хорошим опытом и хорошим испытанием. После того, как команда выступила на Кубке Азии, уже прошло некоторое время, как в целом готовность команды? Прошел ровно месяц, чемпионат идет до сих пор, у нас остались финальные игры, думаю, ребята в оптимальной форме. Не думаю, что за месяц все растеряли то, что было у нас. Пошел. Во-первых, большое спасибо за приглашение. Что касается игры, наши ожидания достаточно серьезные. Мы прекрасно знаем, что команда Таджикистана за последнее время сделала очень серьезный скачок вперед. Мы знаем о выступлении этой команды на последнем Кубке Азии. Поэтому, в общем-то, у нас информация есть. Мы ожидаем хорошей, интересной игры. С учетом того, что сегодня сборная России очень серьезно обновлена. Очень много молодых ребят. Сегодня у нас несколько ребят первый раз вообще одели футболку сборной России. Мы ожидаем хорошего спарринга и очень напряженной игры. ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманд, мухлисон ва алоқамандони футбол, шуморо даъват мекунем ба тамошои бозии байналмилалии рафиқона миёни дастаҳои мунтахаби футзали Тоҷикистон ва Русия ки тибқи нақша ин бегоҳ дар маҷмаи бошукӯҳи варзишии пойтахти кишварамон, маҷмаи обӣ ва қасри теннис бояд баргузор шавад. Ногуфта намонад ки бозиҳои байналмилалии рафиқона ду рӯз баргузор мешаванд, имрӯз ва пагоҳ. Шумо ҳоло ҳам имкон доред ки ба ин маҷмаи бошукӯҳи варзишӣ омада аз наздик дастаи мунтахаби кишварамонро дар ҷараёни ин гуна бозиҳои бисёр ҳам ҳассосу муҳим дастгирӣ кунед. Имрӯз меҳмони мо яке аз қудратмандтарин дастаҳои футзалии аврупову ҷаҳон шудааст. Дастаи Русия ҳарчанд ҳайати худро хело тағйир додааст, аммо аз он дастовард ва натиҷаҳое ки тӯли солҳои охир ин тим дар мусобиқаҳои гуногуни байналмилалӣ дошт, мо мутмаинан метавонем бигӯем ки ҳайати бисёр хуберо боз ҳам онҳо ба ин мусобиқа сафарбар карданд. Ҳарчанд чтавре болотар сармураббии дастаи мунтахаби Русия иброз дошт, дар ҳайати ин тим тағйиротҳои бениҳоят зиёд аст. Ҳатто баъзе аз футзалбозон бори аввал аст ки бо пиранҳои тими миллии кишвари Русия дар ин мусобиқа акнун иштирок мекунанд. Бояд бигӯям ки сармураббии даста ҳам баъд аз оне ки дигар бора дастаи мунтахаби Русия натавонист дар финал муваффақ шавад, иваз гардид ва ҳоло Константин Маевский ки давоми солҳои зиёде дар тими мунтахаби Русия ба ҳайси ёвари Сергей Леонидович Скарович буд, имрӯз ба ҷои ӯ албатта ба ин симат
таъин шудааст ва ба ҳайси сармураббии даста мунтахаби русияро ба шаҳри душанбе овард. ҳайати дастаи мунтахаби мо ҳам дар ҳайати бисёр мукаммал барои иштирок дар ин рақобатҳои байналмилалӣ сафарбар шуданд. бояд бигӯям ки сиёди мураббиёни мунтахаби кишварамон аллакай аз ибтидои моҳи ноябр тайёриҳоро ба ин бозӣ шурӯъ карда буданд ва дар ҳайати даста футзалбозони беҳтарини кишварамон ҷамъ омаданд ва умедвор мешавем ки имрӯз як бозии бисёр хубу диданӣ ва зебоеро онҳо пешниҳоди мову шумо мекунанд. аз он ҳунарнамоии олӣ, аз он гӯем бозиҳои зебое ки дар ҷоми осиё чанд муддат пештар аз ин мову шумо дида будем, ҳамагон шефтаву мафтуни ҳунару маҳорати ин футзалбозон шудем ва мутмаинан метавонем бигӯем ки имрӯз ҳам ҳамин гуна як шукӯҳу шаомати футзалро дар ин маҷмӯа, дар ин майдони бошукӯҳи варзишӣ пешниҳоди мову шумо хоҳанд кард. шумораи мухлисон ҳам кам нестанд, аммо ҳамон албатта интизори он будем ки теъдоди бештари мухлисон ташриф меоранд. ба ҳар ҳол шояд пагоҳ боз ҳам теъдоди бештари мухлисон ба ин маҷмӯаи бошукӯҳи варзишӣ биёянд ва аз наздик ҷараёни ин бозиро тамошо кунанд. давоми солҳои охир футбол дар кишварамон ба таври бесобиқа рушд карда истода. аз доимо мусобиқаҳои байналмилалӣ баргузор мешаванд. ба рушди футболи кӯдакони наврасон таваҷҷӯҳи махсус аз ҷониби федератсияи футболи кишварамон равона мешавад ва ҳамчунин бояд бигӯям ки футзал ҳам тадриҷан хело рушд карда истодааст ва натиҷаҳои арзандаи охир ки аз ҷумла дастаи мунтахаби ҷавонони то 20 солаи кишварамон ба марҳилаи ниҳоии ҷоми осиё баромад ва дар соли ҷорӣ дастаи мунтахаби кишварамон дар ҷоми осиё ибтидо дар марҳилаи муқаддамотӣ бисёр хуб иштирок кард ва баъдан дар марҳилаи ниҳоӣ чӣ тавре мо дидем то ба даври чаҳоряк ниҳоӣ баромадем. андаке нарасид, як қадам нарасид то ин ки мо соҳиби ҷоиза шавем дар ин рақобатҳое ки албатта мову шуморо интизор буд. дар қатори чаҳоргонаи беҳтарин ҷо гирифтанамон ҳам имконпазир буд, аммо мутаассифона ҳамон бозии бисёр аламовар то ҷое дар баробари дастаи мунтахаби Таиланд ҳоло ҳам дар хотири бисёриҳо боқӣ мондааст. хуб, баргузории ин гуна рақобатҳо, баргузории ин гуна бозиҳои байналмилалӣ пеш аз ҳама дӯстиву рафоқатро бештар мекунад ва аз ҷиҳати дигар барои интихоби футболбозон, барои гӯем муайян кардани сатҳи бозии онҳо, барои санҷидани баъзе аз футзалбозоне ки нав ба ҳайати дастаи мунтахаб дохил мешаванд ё ин ки довталаб ҳастанд, бисёр кӯмаки саривақтӣ мерасонад, чун баъдан мо имкон пайдо хоҳем кард ки боз ҳам дар мусобиқаҳои сатҳи баландтар ҳунару маҳорати вижаи худро нишон диҳем. инак фурсат даррасид ва дастаҳо ҳам тадриҷан ба майдон баромада истодаанд. биёед якҷо онҳоро истиқбол мегирем. воқеан ҳам имрӯз як тантана, як шукӯҳи ҳақиқии футзал аст дар кишварамон ки умедвор мешавам дар баробари оне ки як гурӯҳ мухлисон ба ин маҷмӯаи бошукӯҳи варзишӣ ташриф оварданд, гурӯҳи дигари бузурги мухлисон аз назди экранҳои телевизион дур нашуда ҷараёни ин бозиро ба пуррагӣ якҷо бо мо тамошо хоҳанд кард. каме дигар фурсат боқӣ мондааст то ине ки мо шумо ба майдон баромадани футзалбозонро бубинем ва бояд бигӯям ки расу соати 20 бо вақти душанбе оғози ин бозӣ дар нақша аст. ҳамчунин ногуфта намонад ки пагоҳ низ дар ҳамин вақту соат мо шуморо бозии дуюм бо ишоки ин дастаҳо интизор аст. имрӯз агар ба ҳайати дастаи мунтахаби кишварамон назар андозем, дар панҷгонаи аввал мо дида истодаем ки ҳоло шояд баъзе бозигароне ки аз ибтидо бисёриҳо интизор буданд вориди майдон нашуданд, аммо футзал ҳамин гуна нави варзише аст ки зуд тағйироту дар рафти бозӣ сурат мегирад ва дигар бозигароне ки дар курсии бозигарони эҳтиётӣ ҳастанд ҳатман дар идомаи рақобати имрӯза ба майдон мебароянд. хулас як ҳайати бисёр мукаммалеро сиёди мураббиён ба ин бозӣ сафарбар карданд, аммо дар бозии имрӯза ду нафар аз футзалбозони кишварамон иштирок карда наметавонанд. инҳо некрӯз Алӣ Маҳмадов ҳастанд ва ҳамчунин Собирҷон Гуляков ва ҳамчунин дар бораи иштирок карда натавонистани Насим Шарипов ҳам ҳоло барои мо маълумот пешниҳод шуда истодааст. барои дастаи мунтахаби футзали Русия ки охирин бозиҳои худро дар моҳи феврал доир карда буд, ин албатта як рӯйдоди бисёр хубе хоҳад буд, чун давоми моҳҳои охир бо сабабҳои барои мо шумо маълум онҳо наметавонистанд дар мусобиқаҳои гуногун иштирок кунанд. ҳатто ба ҳайати дастаи мунтахаби Русия дар рақобатҳое ки дар шаҳри Душанбе сурат мегирад, футзалбозоне ки дар хориҷ аз Русия бозӣ мекарданд дар бошгоҳи футзалии Португалия ва дигар кишварҳо ҷалб карда нашуданд. ин
ҳам албатта сабабҳои муайяни худро дорад ки дар рафти гузориш боз агар имконият шуд дар бораи онҳо ҳам гуфта мегузарем. хуб амакнун дастаҳо ба майдон мебароянд. бинандагони гиромӣ биёед якҷо истиқбол мегирем. воқеан ҳам барои мову шумо ин як рӯйдоди бисёр хубу хотирмон аст ки чунин бозиҳои сатҳи баланди байналмилалии рафиқонаро якҷо имкон дорем ки дар пахши мустақим тамошо кунем. моҳи ноябр саршор аз рӯйдодҳо ва натиҷаҳои бисёрам хубу арзанда дар варзиши кишвар шуд. дирӯз ҳам дар мусобиқаи гранд-слами боку дар озарбойҷон ҷудокорони кишвар натиҷаҳои хубу арзандаеро ба қайд гирифтанд ва ҳамчунин аз ибтидои ин моҳ сар карда мушзанҳои кишварамон ҳам натиҷаҳои хуберо нишон дода истоданд ва умедвор мешавем ки ҳамин гуна рӯйдодҳои хубу фараҳбахш барои мо дар моҳи мазкур дар футзалу футбол ҳам иттифоқ меяфтанд, чун бар муқобили дастаи мунтахаби русия ҳамчунин дастаи мунтахаби футболи тоҷикистон ҳам рӯзи 17 ноябр бозии байналмилалии худро доир мекунад. қабл аз шурӯи бозӣ бошад сурудҳои миллии ҳарду кишвар садо медиҳад. биёед ба он гӯш андозем ва баъдан гузориши мустақими худро давом медиҳем. иҷрои суруди миллии кишварҳои Русия ва Тоҷикистон ба ин хулоса воқеан ҳам расидан мумкин аст ки чӣ гуна дар ин маҷмӯи бошукӯҳи варзиши фазои дӯстиву рафоқат танинандоз аст. хуб бинандагони гиромӣ, акнун дар ибтидо ба ҳайъатҳои ҳар ду даста назар меандозем ва шурӯъ мекунем аз дастаи мунтахаби Тоҷикистон ки имрӯз бо пиранҳои ранги сурх майдондорӣ мекунанд ва панҷгонаи аввали ҳайати мо дар ҷараёни бозии имрӯза ба таври зайл муайян карда шуданд. фирӯз бекмуродов дар хати дарвоза рақами 1,
так футболбозоне ки дар майдон ҳастанд: Муҳаммадҷон Шарипов рақами 8, рақами 10 Умед Кузиев, рақами 4 Шавкат Алимов ва рақами 11 Восит Иқболзода. дар курсии бозигарони эҳтиётӣ рақами 23 Муродулло Алихулов, дарвозабон. бозигароне ки дар майдон метавонанд ҳунарнамоӣ кунанд: Идрис Ёров рақами 6, рақами 14 Дилшод Саломов, капитани даста, рақами 5 Насратшо Исмоилов, рақами 12 Абдуқаюм Умаров, рақами 18 Баҳудур Хоҷаев, рақами 9 Файзали Сардоров, рақами 13 Бахтиёр Солиев ва рақами 17 Самандар Ризомов ҳастанд. Сармураббии даста Пайрав Воҳидов. ҳайати дастаи Русия панҷгонаи аввал ба таври зайл аст. дарвозабон рақами 16 Дмитрий Путилов, рақами 4 Андрей Забалонников, рақами 8 Сергей Денисов, рақами 9 Янар Асадов ва рақами 11 Артём Ниёзов. Сармураббии даста Константин Маевский аст ва дар курсии бозигарони эҳтиётии ин тим бозигарони зерин қарор доранд. рақами 12 Николай Балашев, дарвозабон рақами 3 Павел Симаков, рақами 5 Дмитрий Зайцев, рақами 7 Павел Карпов, рақами 10 Михаил Маскалёв, рақами 14 Антон Рубцов, рақами 15 капитани даста Никита Фахруддинов ва рақами 18 Андрей Панкратов. сармураббии дастаи мазкур тавре гуфтем Константин Маевский аст. хуб, гурӯҳи доварон дар ҷараёни бозии имрӯза дар ҳайати зерин ҷалб шуданд. Анатолий Рубаков аз кишвари Ӯзбекистон довари асосӣ аст. ба ӯ ҳамватанаш Никита Афиногенов кӯмак мерасонад ва доварони дигар аз Тоҷикистон ҳастанд: Беҳрӯз Муртазоев ва ҳамчунин Суҳроб Сатторов. комиссари ин бозӣ Абдулло Соқиев аз Тоҷикистон ва нозири доварон Холумурод Зардов аз Тоҷикистон ба ҳисоб мераванд. хуб, ба ин тартиб бо ҳама шахсҳои расмии бозии имрӯза аз наздик шинос шудем ва бевосита акнун ба ҷараёни рақобати имрӯза ҳам таваҷҷӯҳ хоҳем кард. охирин омодагии бозигарони ҳар ду даста ин лаҳзаҳо ҷараён дорад. мураббие ки давоми солиёни зиёд ба ҳайси ёвари сармураббии қаблии дастаи Русия кор мекард, Константин Маевский акнун шурӯъ аз имсол ҳидояти дастаи мунтахаби Русияро бар дӯш гирифтааст. ногуфта намонад ки ӯ дар солҳои қаблӣ бевосита ёвари Сергей Леонидович Скарович буд ки дар давоми 13 соли охир бевосита сармураббии дастаи мунтахаби Русия ба ҳисоб мерафт ва аксари натиҷаҳои охир ки бисёр арзанда ҳам буданд дар сатҳи байналмилалӣ ма аз таҳти роҳбарии ҳамин мураббӣ ба даст омад. аз ҷумла онҳо дар чемпионати ҷаҳон соли 2016 дар финал иштирок карданд, вале он ҷо мағлуб шуданд. ҳамчунин дар аврупо дастаи мунтахаби Русия ҳунарнамоии бисёр хубе нишон медод ва ин лаҳза довар ишора карда истодааст ки бозӣ бояд давом ёбад. дар солҳои охир шурӯъ аз соли 2012 то соли 2022, яъне давоми 10 сол пай дар ҳам дастаи мунтахаби футзали Русия дар чемпионати аврупо оид ба футзал дар қатори ҷоизадорон буд. дар ин байн онҳо 4 дафъа ҷои дуюмро гирифтанд ва 1 маротиба сазовори ҷои сеюм шуданд. бубинед чӣ гуна натиҷаи хуб аст. аз ҷумла охирин иштироки онҳо дар соли 2022 натиҷаи хуберо ба бор овард. инҷо ҳуҷумҳои бисёр ҳам хавфнокеро дар ибтидои бозӣ бо иштироки бозигарони дастаи Русия мо шумо мушоҳида карда истодаем ки Артём Ниязов бисёр ҳам хуб дар ташкил кардани ин ҳамлаҳо саҳм мегузорад. зуд тӯбро дар маркази майдон бозигарони дастаи мунтахаби футзали Русия ба худ баргардониданд. воқеан ҳам дар панҷгонаи аввали дастаи мунтахаби Русия мо ду чеҳраеро мебинем ки бисёр маҳорати вижа ва ҳунарнамоии олӣ доранд. яке Янар Асадов бо рақами 9 ва дигаре Артём Ниёзов бо рақами 11. ма аз ҳамдигарфаҳмии хуби онҳо ки аслан дар як бошгоҳи футзалӣ ҳам дар Русия ҳунарнамоӣ мекунанд боис бар он шуд ки мо шумо дар ибтидои ин бозӣ бибинем ки чӣ гуна ҳуҷумҳои хуберо дастаи мунтахаби Русия ташкил мекунад. партофти тӯб аз ҷониби дарвозабони мо, аммо инҷо ҳамон тавре ки мебинед дар хатти пеш барои мо имкони ба ҳуҷум гузаштан пайдо намешавад. ва дастаи мунтахаби футзали Русия бисёр хуб ва муддати тӯлонӣ тӯбро дар ихтиёри худ гирифта метавонад таркиббороиҳои гуногунро роҳандозӣ кунад. аз ин хотир ба бозигарони мо лозим аст ки дар ҳар маврид бодиққат бошанд, таваҷҷӯҳи махсус зоҳир кунанд ба ин ё он ҳолате ки ба вуҷуд меояд ва доимо дар бораи гӯем мутамарказ кардани тамоми таваҷҷӯҳи худ биандешанд. бубинед чӣ гуна бисёр ҳам зебо дар ин лаҳза ҳаракатҳои футзалбозони дастаи мунтахаби Русия ва ба ин тартиб ҳисоб кушода мешавад.
янар асадов ки болотар ишора кардем бисёр бозигари хавфнок аст ба ин тартиб ҳисобро мекушояд дар дақиқаи сеюми рақобат ҳисоб кушода шуд бори дигар метавонед бубинед ин ҳолатро аз аут вақте туб ба бозӣ дароварда шуд се нафар бо пасҳои бисёр дақиқ ба якдигар ва бисёр зебо бубинед бо қафои пой тубро ба ҳамдастаи худ равон мекунанд ба ин тартиб ин гуна имконият барои футзалбозони дастаи мунтахаби русия пайдо шуду онҳо тавонистанд муваффақ шаванд ҳоло ҳуҷуми бозигарони мо тағйирот ҳоло дар майдон ҳам ба назар мерасад чӣ тавре мебинем ба майдон баромаданд футзалбозони дигар аз ҷумла Дилшод Саломовро ҳоло дар майдон мебинем ва ҳамчунин ба майдон боз бозигарони дигар ҳам бояд ворид шуда бошанд бале Идрис Ёров ҳам дар майдон аст ҳамроҳи Файзали Сардоров муроқибати як ба як бисёр муҳим аст дар футзал албатта ва ҳамчунин аз удаи кори худ баромадани ҳар як бозигар бубинед боз як зарбаи дигари хавфнок ҷониби дарвозаи моҷиро мешавад ва ин дафъа сутуни дарвоза ба мо кӯмак кард зарбаро чӣ тавре дидем Никита Фахруддинов иҷро кард капитани дастаи мунтахаби футзали Русия дар ҷараёни бозиҳои байналмилалии рафиқонаи мазкур бисёр ҳам зебо ҳоло гузариши Файзали Сардоров ва доварчӣ ишора мекунад қоидаи бозӣ вайрон шуд дар ин ҳолат бале нисбат ба Файзали қоидаи бозиро вайрон кард бозигари дастаи мунтахаби Русия бори дигар метавонед бибинед гузариши зебои Файзалиро аз ин пештар агар барои мо нишон диҳанд чӣ гуна тубро аз бозигари ҳариф гузаронд ва баъдан ҳаракатҳои ӯ тавассути канори рост аммо қоидаи бозӣ нисбат ба ӯ вайрон мешавад Дилшод Саломов капитани мо дар назди туб аст ва дар ин ҳолат акнун чӣ тавре мебинем туб аз майдон берун шуда истодааст аммо партофти тубро дар ҳамон ҳолат анҷом дод Дилшод лек туб то ба ҳамдастаи ӯ рафта нарасид дар вазъияти қаблӣ андаке капитани мо дар ин ҳолат қоидаи бозиро вайрон мекунад бори дигар метавонед бубинед Дилшод Саломов дар мубориза бо бозигари ҳариф Андрей Панкратёв қоидаи бозиро вайрон кард вазъияти стандарти ба фоидаи дастаи меҳмон аст ҳоло мебинем ки чӣ гуна аз ин имконияти худ онҳо истифода мебаранд зарба бартараф карда шуд аз ҷониби бозигари мо ки бисёр ҳам хуб дар ин ҳолат чӣ гуна фишор овард Идрис Ёров ва наздик монда буд ки дарвозабони ҳарифро маҷбур кунад то ба хато роҳ диҳад Дмитрий Путилов дарвозабони дастаи Русия дар ин ҳолат андаке монда буд ки ба як иштибоҳи ҷиддӣ роҳ диҳад Файзали Сардоров Идрис Ёров Дилшод Саломов партофти туб аз ҷониби ӯ ба Идрис Ёров буд аммо зуд бозигарони Русия садди партофти бозигарони мо шуданд ва бо ҳамин туб аз майдон берун баромад Идрис зуд тубро ба бозӣ медарад аммо хато мекунад дар ин ҳолат ӯ фурсати ба ҳуҷум гузаштан дода нашуд ин ҳам бисёр муҳим аст дар ҳамин лаҳзаҳо барои бозигарони мо ҳар як ҳуҷуми барқосое ки футзалбозони Русия ташкил мекунанд метавонад хавфу хатари бисёр зиёдеро дар назди дарвозаи мо ба вуҷуд дорад барои ин лозим аст ки бисёр эҳтиёткор бошем ва акнун бубинед туб ба бозигари мо расида баъдан ҷониби дарвозаамон рафт дар ҳамон ҳолат ва Фирӯзбек Муродов аз удаи бартараф кардани ин ҳолат баромад бори дигар метавонед бубинед ин ҳолатро Дилшод Саломов каме гӯем на он қадар бозӣ бовари бахш нишон дод дар ҳамон лаҳза мисли навмудҳои дигари варзиш албатта футзал дар Аврупо бештар аз ҳама ривоҷ ёфтааст ва ҳамчунин дар Амрикои Лотинӣ
اگر قیاس کنیم نتیجه دسته‌های منتخبی فوتزالی آسیا رو پس میتوانیم بگوییم که آسیا از روی رشد فوتزال میتواند قطعه سوم در دنیا هم اعتراف شود. اما در سالهای اخیر بیشتر اگر با جایزه‌داران چمپیونات جهان اوید با فوتزال توجه کنیم پس میبینیم که چگونه دویم دسته‌های آمریکایی، لاتینی و اروپا در قطار جایزه‌داران اساسی قرار میگیرند. از آسیا تنها با دسته منتخبی ایران میسر شده بود که با چهارگانه جایزه‌داران اساسی در جام جهان داخل شود. حالا تغییرات در هیئت دسته روسیه صورت گرفت. بازیگران دیگر به میدان برآمدند. چهارگانه بازیگرانی که در میدان هستند عوض شد. دروازه‌بان حمله نوبتی را آغاز می‌بخشد اما پرتافتی او بی نتیجه است و با بازیگران ما میسر شده است که این هجوم حریف را برطرف کنند. بسیار پاسی خوب، امکانیت است، ضربه را می‌بینیم یا نه؟ اما فیض علی خواست که باز پاسی جواب بدهد به هم دستش ولی این حالت را بازیگری دسته منتخبی روسیه برطرف کرد. این دومین هجوم بسیار خوب و دیدنی با اشتراک بازیگران ما بود اما امکانی ضربه‌زنی به فیض علی داده نشد در لحظه قبلی. سرداروف با توپ پاسی او به کنار چپ یک ضربه نه چندان قوی جانبی دروازه و زود این حالت را دمیتری پوتیلوف برطرف میکند. این لحظه بسیار هم خوب البته مخلصانی که به این مجموعه با شکوه ورزشی تشریف آوردند بازیگران را دستگیری کرده ایستادند. فیروزبک مرادوف خیلی هم خوب با پیش آمده دروازه‌بان ما برای آغاز بخشیدن این حمله کمک خود را رسانید و اوت به فایده بازیگران ما است. امروز برای اشتراک در این بازی در عموم در هیئت دسته منتخبی روسیه 13 فوتزالباز ثبت شدند. 2 دروازه‌بان و باقی مانده 11 نفر دیگر بازیگران میدانی هستند. و اگر حالا ببینید که چگونه فشار آوردن بازیگران ما کمک میکند تا اینکه توپ را در نزدیکی دروازه حریف از بازیگران روسیه بگیریم. خب این اشاره است از جانب ادریسیاروف برای استفاده ترکیب‌برایی که از قبل البته طرح‌ریزی شده است از سوی فوتبال‌بازان ما اما استفاده نه چندان خوب از آن صورت میگیرد. خب چطور گفتم اگر به هیئت دسته منتخبی روسیه که به این رقابت‌ها سفربر شدند توجه کنیم پس می‌بینیم که بیشتر از بازیگران از تیم KPRF مسکو هستند. یک هجوم دیگری بسیار خطرناک و دروازه‌بان ما این حالت رو می‌خواست برطرف کند اما تو با پای فیروزبک مرادوف رسیده به دروازه داخل شد. گل به نام دینیسوف نوشته می‌شود. بازیگری که تحت رقم 8 هنرنمایی می‌کند. سرگئی دینیسوف با زدن گل مذکور موفق شد. عکس الهجوم با صورت بسیار بلند و پیش رفت. این بازیگر هرچند بازیگران ما تلاش کردند که صدیراهی او شوند اما نتوانستند. دروازه‌بان هم اندک مانده بود تا اینکه این حالت را برطرف کند ولی با فیروزبک مرادوف هم میسر نشد که این حالت را برطرف نماید. خب چطور گفتیم در هیئت دسته منتخب روسیه بازیگران جلب شدند که بیشتر از تیم‌های هستند که همین موسم 2021 و 2022 در چمپیونات روسیه هنرنمایی بسیار خوب داشتند. در موسم گذشته که تا ابتدای ماه ایون دوام کرد دسته گازپروم یوگرا قهرمان شد. تیم KPRF مسکو جای دوم را گرفت. یک امکانات دیگر برای بازیگران روسیه و دسته نریلسکی نیکل سازوار جای سیوم شد. بسیار هم خوب در این حالت ینر اسدов بازی میکند اما از او توپ را میگیرند بازیگران ما. امکانیت هست حالا محمد جان شریپов ضربه او و این حالت برطرف شده ایستاده است.
зарбаи кунҷӣ ба фоидаи бозигарони мо аст. Умед Кузиев тӯбро ба бозӣ медарорад ва дар ин ҳолат зарбаи задаи Дилшод Саломов бошад, чандон дақиқ набуд. тағйиротҳои навбатӣ дар ҳайати дастаи Русия сурат мегиранд. ҳоло боз бозигарони дигар ба майдон баромада истоданд. тақрибан ҳамаи футзалбозони дастаи мунтахаби Русия аллакай аз шурӯи рақобати имрӯза як дафъаи вориди майдон шуданд. гӯем хато нахоҳад буд. аут ба фоидаи бозигарони мо аст инҷо. фишори бозигарони Русия дар маркази майдон боис бар он шуд ки онҳо тӯбро ба худ баргардонанд. аз нигоҳи техникӣ низ агар таваҷҷӯҳ кунед ба бозигарони дастаи мунтахаби Русия хело ҳунару маҳорати сарқалёфтаи онҳоро зуд пай мебаред. Муҳаммадҷон Шарипов инҷо бо ёрии ҳамдастаҳои дигар ҳоло кӯшиш мекунанд ки ҳуҷуми навбатӣ ташкил карда шавад, вале ба футзалбозони мо ҳоло муяссар нашуда истодааст ки ба ҳар ҳол ба дарвоза наздиктар оянд ва инҷо бошад зарбае ки аз масофаи дур буд хато меравад. доштани зарбаҳои қавиву мустаҳкам яке аз омилҳои гӯем расидан ба ҳадафҳои худ аст дар футзал. инҷо боз як ҳолати дигаре ки ҳуҷуми хавфнокеро мо бо иштироки бозигарони Русия дидем ва худи шумо ҳам дидед ки зарбаро Павел Симаков иҷро кард ва дарвозабони мо аз уддаи бартараф кардани ин ҳолат баромад. бисёр ҳам хуб ва бубинед ки чӣ гуна гузариши олие буд аз канори рост ва баъдан зарбаи иҷрошударо ҳам дидем, аммо дарвозабони дастаи мунтахаби Русия Дмитрий Путилов ин ҳолатро бартараф кард. ан ҳамин гуна баъзан вақт дар футзал амалу ҳаракатҳои ғайриинтизор ки ҳарифро ғофилгир намояд лозим аст то ин ки ба мақсади худ бирасанд бозигарон. хуб чаҳоргонаи бозигарони дигар ҳоло боз ба майдон мебаранд то ин ки рақобатро давом диҳанд. бозии имрӯза бисёр бо сурати баланд ҷараён дорад. агар аҳамият дода бошед беш аз 9 дақиқаи рақобат сипарӣ шудааст, аммо мо шумо тақрибан гӯем танаффусҳои калон истои зиёдеро дар рафти бозӣ надида истодаем. албатта ин рақобат ҳамчун рақобати байналмилалии рафиқона аст. аз ин хотир гӯем тайёриву рӯҳияи бозигарон каме дар сатҳи дигар ҳам ҳаст, гӯем хато нахоҳад буд. ҳарчанд барои мо борҳо мегӯянд ва мо ин чизро шарҳ ҳам додаем. инҷо бубинед чӣ гуна дарвозабони дастаи мунтахаби Русия ба пеш омада зарба зад ва як имконияти беҳтарин барои футзалбозони мо пайдо шуд, аммо зарбаи бисёр қавӣ иҷро шударо капитан Никита Фахруддинов бартараф мекунад. Идрис Ёров дар ҳамон лаҳза ба назарам зарбаро иҷро карда буд. шонси беҳтарин аз даст рафт ва ин зарбае ки дарвозабони дастаи мунтахаби Русия зад ва баъдан Идрис Ёров тӯбро ҷониби дарвоза равон карду Никита Фахруддинов онро бартараф намуд. як зарбаи дигари
бисёрам қавиву мустаҳками Файзали Сардоров дар ин лаҳза ва дарвозабон ин ҳолатро бартараф карда истодааст. имкониятҳо барои мо пайдо шуда истоданд бинандагони гиромӣ ва ин имкониятҳо камам нестанд. Боз як фурсати дигар метавонист ҳоло пайдо шавад, вале ин дафъа каме зарба хато рафт. Идрис Ёров бошад дар ин ҳолат қоидаи бозиро вайрон мекунад. ҳуҷумҳои охир бисёр диданӣ ва ҷолиб буданд бо иштироки футзалбозони мунтахаби кишварамон, аммо ҳоло мо натавонистем то дарвозаи ҳарифро рах накунем. Файзали Сардоров паси ӯ ба Дилшод Саломов, аммо капитани мо дар ин лаҳза тӯбро аз даст дода истодааст. ҳар як бозигаре ки бо як нафар аз ҳамтои худ вобаста шудааст бояд вазифаи худро дар сатҳи хуб анҷом диҳад. вагарна чӣ тавре шумо дида истодаед, каме бетаваҷҷӯҳӣ мо боис бар он мешавад ки ҳариф зуд имконияти бисёр хуберо пайдо кунад. ин албатта аз маҳорати бисёр вижа ва ҳунари волои бозигарони дастаи мунтахаби футзали Русия ҳам дарак медиҳад. ҳарчанд дар ҳайати дастаи мунтахаби Русия дар ин рақобатҳои байналмилалие ки бо дастаи Тоҷикистон ба нақша гирифта шудааст, он бозигароне ки гӯем дар бошгоҳи хориҷӣ ҳунарнамоӣ мекунанд нестанд ва ҳамчунин он бозигароне ки аслан зодагони амрикои лотинӣ буданд ҳоло ҳузур надоранд. Идрис Ёров фурсати беҳтарин, зарбаи аввали ӯ бартараф мешавад. Боз як имконияти дигар, зарба ва гол. бисёр амолӣ буд инҷо ҳаракатҳои Идрис. ӯ яке аз беҳтарин футзалбозони кишвар айни замон маҳсуб мешавад ва дар мусобиқаи ҷоми осиёи сипари шудаам ҳунару маҳорати олии ӯро мо дида будем ва Идрис дар ин лаҳза голи бисёр муҳимеро ба ҳадаф мерасонад. ин барои баргардонидани ҷазобият дар бозии имрӯза хело заҳми калон дорад. бори дигар метавонед бубинед дарвозабон ҳолати аввалро бартараф кард ва баъдан Идрис бо як зарбаи маҳкаму дарвозакӯби худ ҳисобро тағйир медиҳад. як бар ду. он лаҳзае ки бозигарони мо дар ихтиёр доштанд, фишоре ки доштанд, ҳуҷумҳои хавфноке ки ташкил карданд, билохира натиҷа дод ва як дафъа мо тавонистем ки ба дарвозаи ҳариф гол ворид кунем. ҳоло ин ҳолат бартараф мешавад. бозам як ҳуҷуми дигарро бо иштироки футзалбозони кишвар мебинем. фурсати беҳтарин Идрис Ёров. ин дафъа чӣ? На, он натавонист ки албатта зарбаро беҳтар иҷро кунад ва аз ҳамдастааш ҳам хоҳиш карда истодааст ки каме кушодтар шавад ва каме кушода шавад. дар канори дигар фурсат буд барои ӯ. хуб, як бозигари дастаи мунтахаби Русия андаке осеб гирифтааст дар ин ҳолат. чӣ тавре мебинем, ин Сергей Денисов аст, нафаре ки яке аз голҳои дастаи мунтахаби Русияро дар ҷараёни рақобати имрӯза ба ҳадаф расонд. Идрис партофти тӯб аз ҷониби ӯ натиҷа намедиҳад. бозам дар бозёфти тӯб бозигарони мо фаъол ҳастанд. Файзали Сардоров начандон партофти хуберо анҷом дод. тӯб дар ихтиёри бозигарони мо боқӣ монд. як зарбаи дигар аз масофаи дур, аммо ин ҳолат ҳам бартараф шуд. тӯб дар ихтиёри бозигарони дастаи Русия аст. Никита Фахруддинов пас ба канори рост. боз ҳам ҳамдастои ӯ дар садади ташкил кардани ҳамлаи навбатӣ мебошанд. ва тӯбрабои бисёр амолӣ, як имконияти хуберо бозигарони мо метавонанд пайдо кунанд. зарба ва гол. ҳисоб 2-2 мешавад. аҳсану офарин бод ба шумо шермардони майдонзеби футзали кишвар ки тавонистед дар ин лаҳзаҳо ҳассосиятро боз ҳам ба авҷи аъло расонеду ҳисобро 2-2 намоед. беҳтарин ҳуҷум, беҳтарин лаҳзае ки мо шумо ин ҳолатро дидем. бори дигар метавонед бубинед чӣ гуна дар тӯбрабои олӣ бозӣ карданд футзалбозони мо. махсусан инҷо ҳаракатҳои Умед Кузиевро метавонем махсус ишора кунем ва баъдан пасе ки ӯ ба Бахтиёр Солиев дод ва Бахтиёр буд ки ҳисобро 2-2 кард. Солиев воқеан ҳам хело хуб
ба ҳуҷум ҳамроҳ шуд ва кӯмаки худро расонид. ба бозигарони мо муяссар мешавад ки як камбеки хурдеро дар қисми аввали бозӣ пешниҳод кунам. ҳисоб баробар шуд 2-2. дар ҳоле ки қабл аз ин мо 2-0 дар баробари ҳариф дучори шикаст шуда истода будем. тағйирот дар ҳайати дастаи мунтахаби Русия албатта бениҳоят зиёд аст. дар барномаи пеш аз бозӣ ҳам ҳамкасбони мо дар ин бора муфассал суҳбат карданд ва худи шумо ҳам аз маълумотое ки пешниҳод шуд аз ҷониби сармураббии дастаи мунтахаби Русия ба ин чиз таваҷҷӯҳ кардед ки ҳайат хело тағйир ёфтааст. он бозигарони бо таҷрибае ки қаблан буданд ҳоло ҷалб нашуданд ва ҳамчунин дастаи мунтахаби Русия ҳам аз ҳаққи иштирок дар мусобиқаҳои гуногуни байналмилалӣ як муддати тӯлонӣ маҳрум шудааст. аз ин хотир онҳо ба ҳайати дастаи худ бештар чеҳраҳои ҷавон, онҳое ки баъд аз 2-3 соли баъдӣ бояд ҷои ҳамдастҳои бо таҷрибаи худро бигиранд, онҳоро ҷалб карданд ва ин як бозиҳои байналмилалии санҷишиву гӯем хубе ҳам ҳастанд барои дастаи мунтахаби Русия, то ин ки он насли нави футзалбозоне ки ба воя расида истоданд дар ин кишвар онҳоро аз санҷиш гузаронанд ва барои иштирок дар чунин мусобиқаҳои байналмилалӣ боз ҳам тайёрии ҷиддитар бубинанд. дастаи мунтахаби мо ҳам читавре сармураббии дастаи мунтахаби Русия баён дошт, давоми солҳои охир хело рушд кард ва гувоҳи он албатта ҳунарнамоии арзанда дар ҷоми Осиё дар соли 2022 дар кишвари Кувайт буд ки тақрибан 1.5 моҳ пештар аз ин мо дидем. ҳоло як зарба аз сӯи бозигарони дастаи Русия аммо тӯб аз майдон берун мешавад. тӯб аз майдон берун баромад. дар ин ҳолат чӣ тавре дидед, тӯбро дар майдон нигоҳ дошта натавонист бозигари дастаи мунтахаби Русия. ба як имконияти дигар Умед Кузиев зарба мезанад ки зарбаи задаи ӯро дарвозабон бартараф карда истодааст. дар ин ҳолат Фирӯзбек Муродов тӯб дар майдон боқӣ монда, аммо бозигари мо иштибоҳан албатта Идрис дар ин ҳолат ба футболбози ҳариф тӯбро равон кард барои таъмин кардани васегии хатти ҳуҷум. инҷо дарвозабони дастаи мунтахаби Русия ҳам каме пештар баромада барои оғоз бахшидани ҳамла кӯмаки худро мерасонад, аммо баъдан ин партофте ки буд аз ҷониби Никита Фахруддинов хело ҳам баланду ноаниқ аст. таваҷҷӯҳ ба футзал солҳои охир дар кишварамон хело ҳам афзуд. агар дар ибтидо бештар футболбозони касбӣ ба футзал машғул мешуданд ва ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистонро ҳам дар мусобиқаҳои байналмилалӣ маҳз футболбозони касбӣ ташкил медоданд, пас солҳои охир ин тамоюл комилан тағйир ёфтааст ва лигаи бисёр пурқуввати касбии футзали кишвар ташкил карда шуд ки онҷо муборизаҳои бисёр хубро мо мебинем. баъд аз хотима ёфтани 2 марҳилаи чемпионат боз дар плей-офф рақобатҳо сурат мегиранд. дастаҳои бисёр хуби футзалӣ дар ҳудуди кишварамон махсусан дар шаҳрҳои Душанбе ва Хуҷанд фаъолият мекунанд ки аксари бозигарони дастаи мунтахаби Тоҷикистон маҳз аз ҳайати бошгоҳии шаҳри Душанбе ва Хуҷанд ҷалб шуданд. ҳамчунин бояд бигӯям ки дар шаҳрҳои Истарафшан, Кӯлоб, Турсунзода ҳам мактабҳои бисёр хуби футзалӣ фаъолият мекунанд. бо ту бозигарони дастаи мунтахаби Русия ҳастанд ва бибинед ки инҷо бисёр ҳам хуб ба ҳариф имкон намедиҳад то ин ки ҳуҷуми худро давом диҳад. Баҳодур Хоҷаев тӯбрабои навбатӣ андаке боқӣ монда буд ки мо ҳуҷуми бисёр хуберо ташкил кунем ва футзалбозони Русия зарбаи бисёр ҳам хавфнок, вале дарвозабони мо ҳам сейви бисёр муҳимеро анҷом дода истодааст. ин лаҳзаҳо Фирӯзбек Муродов буд ки кунҷи наздики дарвозаи худро ба таври шоиста дифоъ кард ва тавонист ки бо пояш тӯбро зада баргардонад. дар ин ҳолат боз як шонси дигар, инҷо зарба аз масофаи дур ва садгузории саривақти Идрис Ёров боис барон мешавад ки тӯб аз майдон берун шавад.
شتابره گفتم ادریسیارов از خوشنامترین بازیگران نسل نو فوتزال کشور است که میان دسته‌های منتخب جوانان توپ 20 ساله آسیا در چمپیونات آسیا اشتراک کرده بود. متاسفانه در همان اشتراک خود دسته منتخب ما از گروه به دور بعدی نبرآمد، اما یک تجربه بسیار خوب و ضروری را بازیگران ما کسب کردند که اکثر آنها در همان مسابقه اشتراک هم کرده بودند. کوشش نوبتی فوتزال بازی دسته منتخب روسیه را می‌بینیم. اکنون آنها باز هم بیشتر کوشش کرده ایستادند تحت رقم 1 بازی کنند و توپ را در اختیار خود گرفته هجوم‌های گوناگونی را تشکیل میکنند. مخصوصا در میدان بودن چهره‌های اساسی این تیم ینر اسدov و ارتیوم نیوزov در این باره درک می‌دهند برای ما و شما. نیوزov پاسیو اینجا به هم دستش باز هم توپ را به ارتیوم برمیگردانند. بازیگران ما توانستند که توپ را صاحب شوند. یک ضربه دیگر از مسافه دور، اما اندک خطا می رود این ضربه. درباره ینر اسدov و ارتیوم نیوزov باید بگویم که هر دو هم اعضای دسته کپرف مسکو هستند و در مسابقه قهرمانی روسیه در موسم گذشته تیم مذکور جای دوم را گرفت. خب تایم اوت گرفته می شود این لحظه از جانب سرمربی دسته منتخب ما پیرو واحدov. پیرو واحدov هم مربی بسیار کردان و با تجربه است و سالیان زیاد در فوتزال کشور فعالیت بسیار گسترده داشت و شطور ما میدونیم شروع از سال گذشته دیگر باره او به وظیفه سرمربی دسته منتخب تاجیکستان دعوت کرده شد و در این مدت کار را در دسته منتخب کشور در سطح بسیار خوب پیش برده است. قبلتر از او البته مربیان خارجی هم در تیم ملی فوتزال کشور ما فعالیت میکردند. بالا باید بگویم که نسل مربیان بسیار خوب و کردان فوتزال کشور هم وقتهای اخیر با وی رسیده ایستادند و آنها هم ملکه نتیجه بسیار خوب را در مسابقه‌های داخلی با باشگاه‌های گوناگون خود به قید میگیرند. خب مخلصان میخواهند موج سونی رو تشکیل کنند، اما مصاحبیان که پورا نیست گویم همه این نشستگاه ها از این خاطر اندک مشکل هم هست برای آنها. فیروزبک مرادov پرتافت توپ از جانب او به کنار چپ، اینجا مبارزه دوام می‌یابد و حتی یک ضربه رو هم جانب دروازه حریف دیدیم که نه چندان قوی بود از جانب بهادر خوجاєв. قاعده بازی ویران شد. متاسفانه بازیگری ما در این حالت اندک به اهمیتی کرد و حالا خب بیاید بار دیگر توجه کنیم. بله، دلشاد سلاموف در مبارزه با سرگئی دینیسوف قاعده بازی را ویران کرده است. خب باز هم تایم اوت گرفته می شود. این دفعه به نظرم از جانب سرمربی دسته منتخب روسیه است. و اون خاطره که هر دو مربی یک دفعه امکان دارند در جریان هر کدام از قسم‌های بازی تایم اوت گیرند. بازیگران با میدان برمیگردند. حالا وضعیت استانداردی به فایده دسته منتخب روسیه است. بسیار یک گویم وضعیت مشکل برای ما محسوب می شود چون این حالت ها. با تیاری پخته و با ترکیب رویی که از قبل طرحریزی کردن بازیگران دسته منتخب فوتزال روسیه از این امکانیت خوب میخواهند استفاده برند و ببینید که بسیار عادی حرکت کردن میخواستند در این لحظه. پس با داخلی جریمه‌گاه در حالی که بسیاری از بازیگران
ба ду футзалбозе ки берун аз маҳдудаи ҷаримагоҳ буданд таваҷҷӯҳ карда буданд. аммо ин айёрие ки мо дидем аз сӯи бозигарони дастаи мунтахаби футзали Русия барои худи онҳо чандон хуб натиҷа надод. боз як имконияти дигар ва зарбаи беҳтарин аз ҷониби Файзали Сардоров ки дарвозабон бартараф мекунад. ҳамкасбони мо ҳам дар варзишгоҳ қарор доранд ва беосита аз наздик ҷараёни ин бозиро тамошо карда истоданд ва мисли ҳар як фарди дилсӯзи ин ватан дар ин лаҳзаҳот қалбашон моломоли меҳри ватан аст. беҳтарин имконият, зарба ва гол. ҳисоб 3-2 мешавад. бинандагони азизу арҷманд ва мо шумо шоҳиди воқеан акнун камбеки беҳтарин дар қисми аввал шуда истодем ки ба бозигарони мо муяссар шуд то ҳисобро тағйир диҳанд. Дилшод Саломов табрикоти ҳамдастҳояшро қабул мекунад ва ҳамзамон табрикоти тамоми мухлисону алоқамандони футзали кишварро ҳам ин лаҳзаҳо метавонад ки пазиро бошад барои ин ҳунару маҳорати волое ки ин лаҳзаҳо нишон дод. бетаваҷҷӯҳи бозигарони дастаи Русия дар хатти дифоъашон дида шуд ки мо шумо дидем баъдан Дилшод Саломов тақрибан бо дарвозабон 1-1 монда буд ва ба задани ин голи бисёр муҳиме даст ёфт. Фирӯз Бекмуродов ин ҳолатро бартараф мекунад. зуд тӯбро ба бозӣ медорад ҳоло ӯ. бо тӯб ҳоло футзалбозони дастаи Русия ҳастанд. як имконияти дигар ва ҳисоб баробар мешавад. 3-3. бо қувваи зиёд ба ҳуҷум рафтан баъзан вақтан ҳам ин гуна мушкилиҳои моро зуд рӯи об мебарорад ки мебинем ҳангоми баргаштан ба хатти дифоъ сари вақт бозигарони мо наметавонанд мавқеъҳои худро ишғол кунанд. дар натиҷа холигӣ ба вуҷуд омадаро дастаи Русия самаранок истифода мебарад ва гол ба ин тартиб ба ҳадаф расонида мешавад. бори дигар метавонед бубинед дар ин ҳолат голро Янар Асадов ба ҳадаф расонд. чӣ қадар бо машаққати зиёде мо тавонистем ҳисобро баробар кунем, баъдан дар ҳисоб ба пеш барем, аммо дар якони воҳид зуд ба бозигарони дастаи ҳариф муяссар мешавад ки ҳисобро баробар намояд. хуб ин футзал аст ва мақсудияти асосии он ҳам ҳамин аст ки зуд рӯйдодҳо дар майдон иваз мешавад ва ба таври гӯем мудаввом устуворона як натиҷаро нигоҳ доштан ба кам дастаҳое дар футзал муяссар мешавад. Дилшод Саломов барои он ки хавфу хатарро дур кунад тӯбро зода аз майдон берун намуд. идомаи ҳуҷуми футзалбозони дастаи мунтахаби Русияро мебинем. бисёрам хуб дар тӯбрабоӣ Файзали Сардоров, зарбаи ӯ ва каме бахти футболӣ нахандид дар ин лаҳза вагарна яке аз лидерони асосии дастаи мунтахаби футзали кишвар Файзали Сардоров метавонист ки ҳоло ҳисобро тағйир диҳад. Файзали воқеан ҳам ҳунару маҳорати вижее дорад ки ин лаҳзаҳо бори дигар дар майдон онро нишон дод, аммо андаке ҳангоми иҷрои зарба дақиқият ба зарбаи иҷро кардаи Файзали нарасид. хуб мубориза бурдан лозим аст, талош кардан лозим аст ва аз эҳтимол дур нест ки мо ба мақсади худ ҳам мерасем. бовар кунед бо дастаи мунтахаби кунунии Русия бозӣ кардан имконпазирам ҳаст. ҳоло Файзали Сардоров каме осеб гирифт ва зуд аз майдон берун шуд. ба назарам ба кӯмаки тиббӣ ҳам ниёз дорад ӯ ва дар ин байн тӯб аз майдон берун шуда буд. аут ба фоидаи бозигарони мо аст. пардофти Фирӯз Бекмуродов ба канори рост буд, аммо Идрис имкона дошт ки инҷо зуд ба хатти ҳамла пайваст шавад. аз ин хотир дидем ки тӯба аз майдон берун баромад. хуб то хотимаи вақти асосӣ фурсати зиёде боқӣ намондааст. бинандагони гиромӣ 30 сонияи дигар тақрибан. нимаи аввали бозӣ бисёр сергол буд.
ва як бозӣ воқеан зебо диданиро мо якҷо тамошо кардем. Акнун Фирӯз Бекмуродов худ тасмим мегирад ки зарба занад ҷониби дарвоза, аммо каме хато рафт зарба иҷро кардаю. Фирӯз воқеан дар иҷрои зарбаҳо маҳорати бисёр хубе дорад. мо қаблан зимни ҳунарнамоию дар бошгоҳҳои гуногуни футзали кишварамон чунин маҳорати вижаи ӯро дар майдон борҳо дида будем ва зарбаҳои маҳкаму қавию ҳам борҳо боиси хурсандӣ ҳамдастҳояш шуда буданд. қоидаи бозӣ вайрон мешавад дар ин лаҳза. ин дафъа ҳам бозигарони мо ба иштибоҳ роҳ доданд. Муҳаммадҷон Шарипов хато кардааст. вақт мениҳоят кам боқӣ монд. Зарба мустақим ҷониби дарвоза иҷро мешавад ва ин ҳолат бартараф шуд. Бо ҳамин вақт ҳам хотима ёфт. Бинандагони гиромӣ, нимаи аввали рақобати байналмилалии рафиқона миёни дастаҳои мунтахаби футзали Тоҷикистон ва Русия ҷамъбаст мешавад. ҳисоб 3-3. ҳоло метавонем бигӯем ки дӯстиву рафоқат дар ҳисоб ҳам ба назар мерасад ки инҷо мо шумо баробариро мебинем. андаке танаффус мекунем ва баъдан барои тамошои нимаи дуюми бозӣ бармегардем.
ҳаводорону алоқамандони футзали меҳан мо бармегардем ба маҷмаи бошукӯи қасри варзиш ва маҷмаи оби шаҳри душанбе ки инҷо макони баргузории рақобатҳои байналмилалии рафиқона бо иштироки дастаҳои мунтахаби футзали тоҷикистон ва русия интихоб шудааст ва бояд бигӯям ки чанд лаҳза пештар аз ин қисми аввали бози ҷанбаст шуд ки мо шоҳиди як набарди воқеан ҳам хубу диданӣ шудем ки бозӣ бо ҳисоби мусовии 3-3 хотима ёфт дар нимаи аввал. Албатта ҳоло мо шуморо акнун қисми дуюм интизор аст. Умедвор мешавем ки мисли қисми аввали бозӣ як бозии бисёр ҷолибу диданиро пешниҳоди мо шумо мекунанд ҳар ду даста ва хоса дастаи мунтахаби футзали тоҷикистон ки тавонист баъд аз он ки дар қисми аввал бо ҳисоби 2-0 қафо мемонд ҳисобро баробар кунанд. Баъдан ҳатто мо тавонистем дар ҳисоб бо голи задаи Дилшод Саломов ба пеш бароем, аммо зуд боз ба бозигарони дастаи Русия муяссар шуд ки голи сеюмро ба ҳадаф расонанд. Инҷо тағйирот дар ҳайати дастаи мунтахаби Русия ба назар мерасад. Пеш аз ҳама дар хати дарвоза бояд бигӯям ки бозигари дигар ба майдон баромад. Ин дарвозабон Николай Балашев аст ки аслан аз дастаи Норникели Норильск ба ҳисоб меравад. бори дигар мебинем лаҳзае ки бисёр таркибборои ҷолиберо футзалбозони Русия дар оғози қисми дуюми бозӣ нишон доданд. Ногуфта намонад ки дар оғози нимаи аввали бозӣ ташаббуспура дар ихтиёри бозигарони дастаи Русия буд ва тими миллии мунтахаби мазкур тавонист 2 дафъа ба дарвозаи Фирӯзбек Муродов гол занад ва баъдан тадриҷан оҳиста-оҳиста вақте каме бозигарони мо пурра мутобиқ шуданд ба бозӣ тавонистем ки имкониятҳои беҳтареро ба вуҷуд орем. Бубинед боз як имконияти дигар ҳоло барои футзалбозони дастаи мунтахаби Русия пайдо мешавад ва ин дафъа зарбаро ҳамон тавре ки мебинем Сергей Денисов зад. Сергей Денисове ки дар ҷараёни бозии имрӯза голи дуюмро ба дарвозаи мо ворид карда буд. бозигарони мо тӯбро аз аут ба бозӣ дароварданд. Фирӯзбек Муродов, Дилшод Саломов, як зарбаи бисёр ҳам хуби ӯ ва ин ҳолатро чутавре мебинед Николай Балашев бартараф карда истодааст. Дарвозабоне ки болотар гуфтем ба ҷои Дмитрий Путилов ба майдон баромад. Дмитрий Путилов дар қисми аввали бозӣ дар ҳайати асосӣ буд ва акнун дарвозабон иваз шудааст. албатта мумкин аст ки дар ҷараёни бозӣ боз онҳо ҷойҳои худро миёни ҳам иваз кунанд, аммо маъмулан вақте як дарвозабон ба майдон мебарад то лаҳзае ки осеби ҷиддӣ нагирад ва ё ягон ҳолати дигари ғайриинтизор рух надиҳад дар бозӣ то ба охир ҳунарнамоӣ мекунад. чун ин бозии байналмилалии рафиқона аст, аз ин хотир ба назарам сармураббии дастаи мунтахаби Русия ба хулоса меомад ки метавонад дар қисми дуюм ба бозигари дигар имконият диҳад. Сергей Денисов пасиу инҷо ба ҳамдастааш Андрей Забаланков буд, аммо чӣ тавре дидем тӯб аз бозигарони Русия аз майдон берун шуд. бисёр ҳам имконияти хуб ва чӣ гуна партофти беҳтарин аз ҷониби Дилшод Саломов ба ҳамдастааш ва зарбаи бисёр хавфноки Шавкат Ҳалимовро ҳам мо шумо мебинем ки бисёр зарбаи қавиву маҳкаме равон кард, аммо тӯб ба сутуни дарвоза расида аз майдон берун шуд. Ин аввалин имконият барои футзалбозони мо дар нимаи дуюми рақобат буд. Боз як фурсати дигар ва инҷо бубинед ки ин ҳолатро акнун дарвозабон бартараф карда истодааст ва ҳоло ба ёрии тиббӣ ниёз дорад Николай Балашев. ту ба назарам андаке ба чашми ӯ расид, аз ин хотир ҳоло лаҳзае аз довар хоҳиш кард ки гӯем ту ба бозӣ дароварда нашавад. имрӯз ногуфта намонад ки гурӯҳи доварон аз кишвари Ӯзбекистон даъват шуданд таҳти роҳбарии Анатолий Рубаков ва маҳз ӯ сардовари рақобати имрӯза ба ҳисоб меравад. ҳамчунин ба ӯ албатта Никита Афиногенов аз Ӯзбекистон ва ҳамчунин доварон аз кишвари мо Беҳрӯз Муртазоев ва Суроб Сатторов кӯмак мерасонанд. тӯбравои футзалбозони дастаи Русия имконият метавонад инҷо пайдо шавад. фурсати бисёр ҳам хуб буд барои бозигарони Русия, аммо сари вақт дар наздикии ҷаримагоҳ ба футзалбозони мо муяссар шуд ки ин ҳолатро бартараф кунанд. дар канори рост аз ҳамдастаҳои Фирӯзбек Муродов касе набуд то ин ки инҷо тӯбро соҳиб шуда ҳуҷумро давом диҳад. аз ин хотир ҳоло чӣ тавре мебинем ба бозигарони мо муяссар нашуд дар рафти ҳуҷуми қаблӣ ки ба натиҷаи матлубе ноил шаванд.
тағйирот ҳоло бозигарони дигар ба майдон мебароянд. чаҳоргонае ки гӯем аслан бозигарони ҳайати аввалияро ташкил мекунанд. вале дар футзал бояд тақрибан сатҳи бозии ҳамаи онҳое ки ба дастаи мунтахаб ҷалб мешаванд гӯем хело бояд баланд бошад, ба он хотире ки инҷо зуд иваз мешаванд бозигарон. ёрии ҳамдигари лозим аст ва ҳар кадоме аз онҳо бояд дорои маҳорат ва лаёқати касбии сатҳи баландтарин бошанд. штавре аз рӯи маълумотҳои пешниҳодшуда дар бораи дастаи мунтахаби русия маълум шуд 50 номзад ҳаст барои дастаи мунтахаби мазкур. ҳоло боз як ҳуҷуми дигар бо иштироки футзалбозони русия. 50 номзад аст барои дохил шудан ба ҳайати дастаи мунтахаби мазкур ва мураббиён албатта аз байни онҳо нафаронеро ки ин шаб рӯз дар ҳолати беҳтар қарор доштанд ва тайёр буданд ба даста ҷалб карданд. аммо бояд бигӯям ки ҳайати дастаи мунтахаби русия ҳарчанд хело тағйир ёфтааст, вале дар байни бозигароне ки ба шаҳри Душанбе ташриф оварданд як қатор футзалбозоне ҳастанд ки таҷрибаи бениҳоят ғанӣ доранд. иштирокчиёни чемпионати ҷаҳон ва чемпионати аврупо ҳастанд, ҳамчунин ҷоизадори ин мусобиқаҳо ҳам ҳастанд. бисёр хуб бозигарони мо инҷо ҳаракат мекунанд. як шонси бисёр беҳтаринро имконият буд ки пайдо кунем ва ҳатто фурсат ҳам буд, вале зарбаи зада аз ҷониби дарвозабон Николай Балашев бартараф шуд. аксулҳуҷуми зебоеро бозигарони мо ташкил карданд. фишор инҷо давом дорад ва бубинед ки Никита Фахруддиневро мо маҷбур карда истодаем ки тӯбро аз майдон берун кунад. ин ҳолате ки қаблан ба вуҷуд омад ва зарбаи задаи Файзалӣ Сардоровро дарвозабон бартараф кард. боз як зарбаи дигар аз ҷониби Файзалӣ аз масофаи дур. дар иҷрои зарбаҳо аз масофаи дур албатта Файзалӣ ҳунари махсус дорад ки дар қисми аввали бозӣ ҳам дида будем. чанд зарбаи ӯро ки бисёр сахту қавӣ ҷониби дарвозаи ҳариф равон шуд ва дарвозабон Дмитрий Путилов онҳоро бартараф карда буд. дар охирин чемпионати ҷаҳон оид ба футзал дастаи мунтахаби русия аз гурӯҳи худ бо касби 9 имтиёз, яъне бо 3 пирӯзӣ дар гурӯҳ ба марҳилаи баъдӣ баромад. дар плей-офф онҳо ибтидо Ветнамро шикаст доданд ва дар даври чаҳорякниҳоӣ аз Аргентина мағлуб шуданд. бозӣ баробар буд 1-1, вале дар силсилаи зарбаҳои пеналтӣ 5-4 аргентинягиҳо зафар ёфтанд. корти зард нишон дода мешавад инҷо аз сӯи сардовар ба бозигари мо барои қоида вайронкуние ки чанд лаҳза пештар аз ин дида шуд. биёд бори дигар бубинем ҳолати ба вуҷуд омадаро. хато аз сӯи Бахтиёр Солиев сурат гирифтааст, нафаре ки дар ҷараёни рақобати имрӯза голи дуюмро аз ҳайати бозигарони мо ба ҳадаф расонд. вазъияти стандарти бо иштироки бозигарони русия. ин зарба бошад хело ҳам баланд буд аз сӯи Павел Карпов. Файзалӣ Сардоров зери фишор қарор мегирад ва маҷбур мешавад ки ба дарвозабон тӯбро равон кунад. инҷо бошад боз ҳам қоида вайронкунӣ ба назар мерасад. Бахтиёр Солиев ин дафъа ҳам хато кард дар мубориза бо футзалбози ҳариф. бори дигар метавонед бубинед Никита Фахруддинев буд ки дар ҳамон ҳолат бо Бахтиёр Солиев мубориза мебурд. дар охирин қаҳрамонии аврупо, яъне чемпионати аврупо, дастаи мунтахаби русия боз ҳам иштироки хубе дошт. аз гурӯҳ бо ишғоли ҷои якум ба марҳилаи плей-офф баромад, вале баъдан дар идома онҳо роҳи худро то ба финал давом доданд, лек дар финал аз Португалия мағлуб шуданд, дар ҳоле ки дар қисми аввал онҳо 2-0 пешсаф буданд, аммо баъдан 4 гол ба дарвозаи худ сар буданд. рақобати финалии рӯзи 6 феврали ҳамин сол сурат гирифта буд. як имконияти дигар барои бозигарони мо ва инҷо бархурди ҷиддие ҳам ба назар мерасад. албатта футзалбози мо барои иҷрои зарба тайёрӣ медид, лек дар натиҷа ба Павел Карпов бархурд. Павел ишора мекунад ки он қадар осеби ҷиддӣ нагирифтааст. бори дигар мебинем ин ҳолатро ки чӣ гуна барои иҷрои зарба тайёрӣ медид Баҳодур Хоҷаев, вале ба ӯ муяссар нашуд дар ҳамон лаҳза ки зарба занад. Умед Кузиев
Дилшод Саломов ва бибинед ки чӣ гуна дар ҳолати мушкил қарор медиҳад Дилшод ҳам дастаи худ махсусан дарвозабонро дар ин ҳолат. Дар ҳол бояд бигӯям ки Фирӯз аз ҳамин вазъият баромад. ду ҷои бахти ӯ ҳам хандид ки ба Янар Асадов муяссар нашуд тӯбро дар ҳамон лаҳза ҷониби дарвоза равон кунад. вазъияти стандарти ба фоидаи бозигарони мо аст. ҳоло хоҳем дид ки аз ин имконият чӣ гуна истифода мебаранд. Дилшод Саломов зарба рост ҷониби дарвоза иҷро мешавад, аммо каме баландтар. бори дигар метавонед бубинед ин ҳолатро. ва имконияти навбатӣ довар чӣ ишора мекунад? инҷо қоидаи бозӣ вайрон шуд. бале, инҷо қоидаи бозӣ вайрон шуд ва довар ҳам дарҳол ба ин ишорае ки аз сӯи бозигарони мо буд таваҷҷӯҳ кард. биёд бори дигар бубинем лаҳзаеро ки бо даст бозӣ мекунад футзалбози Русия. бале, тӯб ба дасти бозигари ин тим расид, онам дар маҳдудаи ҷаримагоҳ ва инҷо пеналти таъин карда мешавад акнун. ҳарчанд ҳоло бозигарони дастаи мунтахаби футзали Русия эътироз баён карда истоданд, аммо мо шумо дар саҳнаи такрорӣ дақиқан ин чизро дидем ки чӣ гуна тӯб ба дасти бозигари дастаи мунтахаби Русия расид. агар хато накунам ба дасти Сергей Денисов. хуб, дуэли Файзали Сардоров ва дарвозабони дастаи мунтахаби Русия Николай Балашев. ки пирӯз мешавад дар ин дуэл? масофа албатта бисёр наздик аст. ҳоло имконияти беҳтарин барои Файзалӣ то ин ки дар ҷараёни бозии имрӯза ба задани голи нахустини худ даст ёбад. иҷоза дода шуд. Файзалӣ зарбаи ӯ ва гол. зарба бисёр ҳам қавиву дақиқ иҷро мешавад ва ба ин тартиб бори дуюм дар ҷараёни бозии имрӯза дастаи мунтахаби футзали Тоҷикистон ба пеш мебарояд. Файзали Сардоров бисёр ҳам олӣ аст. пеналти тавонист ки тӯбро ба дарвоза ворид намояд. як зарбаи маҳкаму қавию ҷониби дарвоза ва бе ягон шонс барои дарвозабони ҳариф. бори дигар метавонед бубинед Файзалӣ ва як зарбаи маҳками ӯ ки инҷо моро дигар бора дар ҷараёни бозии имрӯза пешсаф мекунад. аммо акнун бояд футзалбозони мо хело эҳтиёткор бошанд ва бо таваҷҷӯҳ бозӣ кунанд. ба он хотире ки дар ҷараёни қисми аввали бозӣ хотиратон бошад чӣ гуна ба бозигарони дастаи мунтахаби Русия муяссар шуд ки зуд голи ҷавобиро баъд аз он ки мо голи сеюмро ба ҳадаф расонидем ба дарвозаи мо ворид намояд. андаке осеб гирифтааст Янар Асадов, вале ҷиддӣ нест ба назарам. аз ҷои худ боло мешавад футзалбози мазкур. дар ҳолати қаблӣ бошад зарбаро чӣ тавре дидем Фирӯз Бекмуродов бартараф кард. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи мунтахаби Русия. тӯб ба бозӣ дароварда шуд. Асадов паси ӯ имконият аст. Ниёзов ва ҳамон тавре ки болотар ишора карда будем мисли қисми аввали бозӣ зуд ба бозигарони Русия муяссар мешавад ки голи ҷавобиро ба ҳадаф расонанд. хуб, чӣ тавре мебинед бозигари бисёр ботаҷриба дар ҳайати дастаи мунтахаби Русия Артем Ниёзов ки мо болотар дар ҷараёни гузориши худ дар қисми аввал гуфта будем ки ӯ бо ҳамроҳи бозигари дигар Янар Асадов ду нафаре ҳастанд ки хавфу хатари бештар аз онҳо албатта ҷониби дарвозаи мо меояд. валакай ҳарду ин бозигарон сухани худро дар рафти бозии имрӯза гуфтанд. махсусан дар равнаи ҳуҷуми охир агар хотиратон бошад аз зарбаи кунҷӣ тӯбро маҳз Янар Асадов ба бозӣ даровард. Фирӯз Бекмуродов паси ӯ инҷо ба ҳамдасташ як имконияти дигар ва дарвозабон бармегардонад. чӣ гуна таркибу роҳи ҷолибу диданиеро футзалбозони мо ҳамин лаҳза пешниҳод карданд ва ба Шавкат Алимов ҳам инҷо шонси хубе пай дошта буд то ин ки тӯбро ба дарвоза ворид кунад, аммо зарбаи задаи ӯро дарвозабон баргардонид. Фирӯз Бекмуродов бисёр ҳам хуб ва саривақт аз мавқеи худ берун мешавад, вале баъдан ангоми пас додан чун дид ки каме хато карда истода сару сема шуд. вагарна вариантҳои муносиб дар канори рост буданд. чӣ гуна ҳуҷуми хуберо Фирӯз метавонист дар ҳамон лаҳза оғоз бахшад. Умед Кузиев ӯро меафтонанд. ҳуҷум давом дорад бо иштироки футзалбозони мо. Шавкат Алимов
دلشاد سلاموف گزارشی او اما اینجا به نتیجه است چنین حرکت ها. خب باز یک حالت دیگره که قاعده بازی ویران می شود و نفهمی بین بازیگران، اما اینجا دیده شد داور زود برای رفع کردن این همه نفهمی که بین بازیگران هست دخالت میکند و اشاره می نماید که البته اون ترتیب و نظامی که معین شده است باید رعایت شود. یک ضربه دیگر از کنار چپ، اما چطور دیده توپ خطا رفت. نگفتن نماند که بینندگان گرامی اولین بازی بین المللی خود را دسته منتخب فوتزالی تاجیکستان بر مقابل دسته قزاقستان دایر کرده بود. فایزالی گزارشی زیباترین و ضربه او که ما و شما این لحظه را بار دیگر شاهد شدیم. ببینید با تنهایی او چگونه کارهای بسیار مهمی را انجام داده میتواند. بین یک گزارشی خوبه بود، ولی معلوم میشود که پیشتر از این توپ از میدان بیرون شده بوده است. ادریسیوروف گزارش زیبایی او و قاعده بازی ویران شد. بله، قاعده بازی ویران شد. در این حالت ارتیوم نیازوف بیرون از قاعده رفتار کرد که با او کارت زرد رو هم داور برای این قاعده ویران کنی نشان میدهد. ادریسیوروف رو ببینید چگونه بسیار زیبا توپ رو از حریف گذراند و ارتیوم نیازوف در نتیجه قاعده بازی رو ویران کرد و از میدان به این ترتیب خارج کرد. البته با کارت زرد جزا داده شد و از میدان خارج کردن نمیشود. حالا او بازی رو دوام خواهد داد، اما مدت جای خود رو به هندسه دیگرش داد در میدان. در دیوار دفاعی دو نفر از فوتبالبازان دسته منتخب روسیه قرار گرفتند. دو نفر دیگر باشد در نزدیکی دروازه هستند. فایزالی سرداروف برای اجرای ضربه تیاری می‌بیند. ضربه او و چگونه قوی اجرا میکند این ضربه را فایزالی. نه به هر یک فوتبالباز میسر میشود که از چنین وضعی بسیار مشکل ضربه را اینقدر قوی و دقیق جانب دروازه روان کند، اما فایزالی دروازه را به لرزه درآورد، لیک توپ به دروازه وارد نشد. اگر گل میشد یکی از زیباترین گل‌های رقابت امشب هم محسوب میگردید. توپ در اختیار بازیگران دسته روسیه بود، اما اونها خطا کردند، ولی زود اشتباه خود را برطرف میکند بازیگری که تحت رقم 5 است و دروازه‌بان ما در این حالت از عهده برطرف کردن این وضعیت برآمد. دیمیتری زایتسف بود که در حالت قبلی اشتباه کرد و بعدا باز خود اشتباهش را جبران نمود. بازیگران ما توپ را بسیار خوب میگیرند. حالا هجوم نوبتی را میتوانیم ببینیم. تلاش همان دوام دارد. توپ در میدان باقی ماند. باز هم بازیگران ما با توپ هستند. یک امکانیت دیگر، ضربه و گل. این دفعه ترکیب آراییه که با یک جهان عذاب و مشقت تشکیل کرده فوتبالبازان ما ثمر آورد و نتیجه آن گل پنجم در بازی امروز است که همین حالا ما و شما میبینیم. بینندگان گرامی، واقعا هم امروز بازی زیباترین فوتبال را ما و شما شاهد شده ایم. بار دیگر ببینید و حلاوت برید از این ترکیب آراییه که بازیگران ما تشکیل کردند، از این کامبیناسیون زیباترینه که ما و شما دیدیم. ادریسیوروف و پاسیو با فایزالی سرداروف. فایزالی باشد گل دوم خود را به هدف میرساند. دوبل او در جریان بازی امروز ثبت شد. حالا اکنون در حال باز با فوتبالبازان روسیه میسر شد که یک هجوم جوابی تشکیل کنند بازیگران ما. حالا امکانیت دیگر، ضربه و گل. فایزالی آن گل‌های را که در قسم اول زد نتوانست در قسم دوم جبران میکند و اینک این سومین گل است که ما با اشتراک او در نیمه دوم رقابت امروز دیده ایستادیم. بسیار عالی بود اینجا حرکت‌های فایزالی سرداروف در میدان و خودش ما هم دیده ایستادید که چگونه این مجمع با شکوهی ورزشی را غلغله فرا گرفته است. از تمام مخلصانی که امروز
ҷарони бозии мазкурро аз назди экранҳои телевизиони худ тамошо карда истоданд. эҳтиромона хоҳиш мекунам ки пагоҳ ба ҳамин маҷмӯаи бошукӯҳи варзишӣ биёед ва ин маҷмӯаи бошукӯҳи варзиширо моломоли мухлисон кунед, пур кунед тамоми нишастгоҳҳоро ки ягон ҷои холӣ намонда бошад ва аз наздик ин шукӯҳ шаомати футзалро бубинед. Бар муқобили яке аз беҳтарин дастаҳои мунтахаби футзали Аврупо ва ҷаҳон бозӣ кардан кори саҳлу содае нест. Бинандагони гиромӣ, бори дигар аз шумо хоҳиш мекунам ки илтимос пагоҳ ба ҳамин майдон оед ва варзишгоҳро пур кунед то ин ки боз ҳам ин шукӯҳ шаомате ки мо шумо дида истодаем дар ҷараёни бозии имрӯза пагоҳ такрор ёбад ва ҳамин гуна бозии зеботаринро бубинеду аз он лаззат баред, завқ баред, як ҷаҳон кайфияти маънавӣ барои худ касб кунед. умедвор бешавам ки ин даъвати моро самимона қабул менамоед. бинандагони гиромӣ, албатта ҳар як намуди варзиш бо мухлисон зеб дорад, бо омадани онҳо, бо он атмосферае ки он муҳите ки онҳо эҷод мекунанд дар майдон. ҳоло футзалбозони мо воқеан ҳам барояшон муяссар шуд ки на танҳо гол зананд, балки ба дарвозаи худ гол сарнадиҳанд. агар аҳамият дода бошед, дар ду мавриди қаблие ки мо гол задем, яъне голҳои сеюм ва чорум, зуд ба бозигарони дастаи мунтахаби Русия муяссар шуда буд ки ба дарвозаи мо голҳои ҷавобиро ворид кунанд. аммо акнун баъд аз голи чаҳорум пайдарҳам боз голҳои панҷуму шашум ҳам зада шуд ки ҳар се гол дар қисми дуюм аз ҷониби Файзалӣ Сардоров ба дарвозаи ҳариф ворид гардид. аммо иқтидори дастаи мунтахаби Русия бисёр ҳам бузург аст ва худи шумо ин лаҳза ин чизро эҳсос мекунед ки чӣ гуна ба яке аз истеъдодҳои бисёр хуби ин тим Янар Асадов муяссар мешавад ки голи панҷумро ба дарвоза ворид кунад. як имконият барои Янар бар ин бозигарон кифоякунанда аст то ин ки ба дарвоза гол ворид карда шавад. як гурӯҳи бисёр ҳам гӯем миёнаи мухлисони дастаи мунтахаби Русия ҳам барои тамошои ин бозӣ дар маҷмӯаи варзиши қасри тенниси пойтахти кишварамон ҳузур доранд ки ҳамин лаҳза онҳо ҳам бисёр шоду хурсанд ҳастанд аз голи навбатии дастаи мунтахаби Русия. хуб, ногуфта намонад ки пагоҳ ҳам бинандагони гиромӣ дар ҳамин майдон бозии рафиқонаи байналмилалии миёни дастаи мунтахаби Тоҷикистон ва Русия сурат мегирад. яъне бо ҳамин ҳарифи худ бори дигар мо пагоҳ санаи 8 ноябр майдондорӣ хоҳем кард. яъне бояд шарҳ диҳам ки ду бозии байналмилалии рафиқона бар муқобили дастаи мунтахаби футзали Русия ба нақша гирифта шуда буд, яъне пайдарҳам ду рӯз, рӯзҳои 7 ва 8 ноябр. як имконияти дигар ҳоло пайдо мешавад барои бозигарони дастаи мунтахаби Русия ва ин ҳолат бартараф шуд. аммо фишор аз ҷониби бозигарони Русия акнун меафзояд. дақиқаи 10 бозӣ ҷараён дорад. ҳуҷуми навбатӣ бо иштироки бозигарони Русия ва бубинед ки чӣ гуна имконият дарвозабони мо дар охирин лаҳзаҳо бартараф кард. Фирӯзбек Муродов партофти ӯ, вале инҷо акнун ин партофт натиҷа надод. албатта ҳайате ки дар ин бозиҳо ҷалб шуданд, яъне дар бозии имрӯз ва пагоҳ тағйир намеёбад. яъне ҳар ду дастаи мунтахаб аз ибтидо як гурӯҳ футзалбозонро ба ин ҳайат шомил карда буданд ҷиҳати иштирок дар ин рақобат ва ҳамон ҳайатҳо боз ҳам ҳамин бозигарон пагоҳ дар майдон боз ба масофи ҳам мераванд. лаҳзаи беҳтарине ки имконият буд барои дастаи мунтахаби Русия то ин ки голи шашумро ба ҳадаф расонанд, аммо чӣ тавре дидем он вазъият бартараф карда шуд. як имконияти дигар ва голи ҳафтумро мебинем. боз ҳам ки гол мезанад дар ин лаҳзаҳо? дақиқаи 11 рақобат аст ки мо шуморо дигар бора хурсанд мекунад. бахтиёр Солиев ҳам имрӯз дубл карда истодааст. голи дуюми ӯ инҷо ба дарвозаи дастаи мунтахаби Русия ворид карда шуд. тафовут ҳамоно ду голро ташкил медиҳад. бинандагони гиромӣ, бори дигар метавонед бубинед гузариши Бахтиёр тӯбро худ соҳиб шуд ва баъдан тавонист ки ба кунҷи наздики дарвоза ин тӯбро ворид кунад. ивази дарвозабон ба назарам он қадар натиҷа надод барои дастаи мунтахаби Русия, чун мо шумо дида истодаем ки дарвозабони дуюми ин тим вақте ба майдон баромад Николай Балашев ҳоло дар лаҳзаҳои мушкилтарин ба ҳамдастҳои худ кӯмак карда натавонист. инҷо акнун қоидавайронкунии навбатӣ ба назар мерасад. андаке иштибоҳ буд аз сӯи бозигари мо дар баробари футзалбози ҳариф ки Андрей Панкратиёвро афтонид Файзалӣ Сардоров буд, агар хато накунам.
خب وضعیت استانداردی با اشتراک بازیکنان دسته روسیه است. янар асадов дар назди тӯб. аз ӯ ва аз артём ниёзов бояд мо хавфу хатари бештарро интизор бошем. янар пас медиҳад ва артём ниёзов зарба мезанад ки ин ҳолатро чӣ тавре дидед. дарвозабони мо фирӯз бекмуродов бартараф кард. бисёр ҳам хуб. албатта севои муҳимтарини фирӯз ҳам дар ҷараёни бозии имрӯза ба назар расиданд. лек бояд бигӯем ки дар ибтидои бозии андаке ӯ ҳам дар ҳолати мушкил қарор гирифт ки дар ду маврид ба футзалбозони дастаи мунтахаби русия муяссар шуд ки тӯбро аз ӯ гузаронида баъдан ба дарвозаи мо равон намояд. аммо ин футзал аст. мубориза давом ёфт ва саҳми фирӯзро дар идомаи рақобати имрӯза месозад. ба таври махсус ишора кунем ки чӣ гуна ӯ дар ташкил кардани ҳамлаҳо дар баргардонидани чандин вазъиятҳои хавфнок тавонист кӯмакрасон бошад. ба файзалӣ кӯмаки тиббӣ расонидан ба ҷои ӯ нафари дигар ба майдон баромад. ҳоло бозигарони дастаи мунтахаби русия боз як имконияти дигарро пайдо мекунанд ки янар асадов зарбаро иҷро кард. бори дигар метавонед бубинед зарбаи задаи ин футзалбозро ва бо ҳамин тӯб аз майдон берун шуд. инҷо зарбаи кунҷӣ ба фоидаи бозигарони мо аст. як зарбаи хуб аз ҷониби идрисёров буд, аммо ин ҳолат бартараф шуд. боз як зарбаи дигар ва ин дафъа ҳам садгузории бозигарони дастаи русия ба назар мерасад. тафовути ду гол албатта дар футзал чандон тафовути бузург дониста намешавад. бинандагони гиромӣ, худи шумо ҳам ин чизро хеле хуб медонед. аз ин хотир дар ҳар як лаҳзае ки дар майдон мубориза аст, тӯб дар майдон аст, то ба сонияҳои поёнӣ бояд таваҷҷӯҳи худро мутамарказ намоянд футболбозон ва имкон надиҳанд ки лаҳзае ҳам бошад дар майдон фориғболӣ кунанд. партофти навбатии тӯб ва бубинед чӣ гуна зарбаи қавӣ янар асадов ба назар мерасад. бори дигар метавонед бубинед. дар қатори он футзалбозоне ки аслан зодагони амрикои лотинӣ ҳастанду шаҳрвандии русияро қабул карда шарафи ин тимро дифоъ карданд, бояд бигӯям ки вақтҳои охир ба худи дастпарварони мактаби футзали русия ҳам муяссар шуда истодааст ки берун аз русия ҳунарнамоӣ кунанд, яъне ба бошгоҳои гуногуни муқтадири футзалии аврупо ҷалб мешаванд, аз ҷумла бештар ба португалия ва кишвари испания. ва ин албатта барои рушди футзал дар кишвари русия саҳми муносиби худро мегузорад ки яке аз ин гуна бозигарон иван чишкала аст ки ин шабу рӯз бозигари мазкур аъзои дастаи бенфикаи португалия мебошад. фирӯз бекмуродов партофти тӯб инҷо аз ҷониби ӯ натиҷа надод. ва агар мо ба ҳайате ки дастаи мунтахаби русия дар чемпионати аврупо 2022 дошт дар моҳи феврал таваҷҷӯҳ кунем, баъзе аз бозигарон дар рақобати имрӯза иштирок карда истоданд. аз ҷумла дарвозабон дмитрий путилов ки дар қисми аввал дар майдон буд, ҳамчунин артём ниёзов, антон соколов аз ҷумлаи бозигароне ҳастанд ки дар ҳамон мусобиқа иштирок карда буданд. ва то рафт албатта ҳуҷумҳои бисёр хавфнокеро бозигарони дастаи русия ҷониби дарвозаи мо роҳандозӣ карда истоданд. инҷо зарбае ки аз масофаи дур иҷро шуд аз ҷониби павел карпов буд.
بازیگران ما اینجا توپ رسوی میشن. یک امکانیت دیگر میتوانست پیدا شود اگر بختیار سالیف درست پاس میداد و فیضعلی سردارف از اشتباه حریف استفاده برده اینجا اینک چهارمین گل خود را به هدف میرساند و به این ترتیب حساب بینندگان گرامی 8-5 شد و بار اول در جریان بازی امروزه ما با تفاوتی 3 توپ از حریف پیش گذاشتیم. زیباترین و لحظه ها همین حالا در میدان دیده می شود که اینقدر شادی و خرسندی ما و شما را همراهی کرده شده است. بار دیگر میبینیم که خطا چگونه صورت گرفت. یکی از بازیگران با تجربه دسته منتخب روسیه که تحت رقم 10 بازی میکند میخائیل ماسکالیوف با خطا راه داده است و از اشتباه او ببینید چگونه فیضعلی سردارف ثمرناک استفاده برد. البته ماسکالیوف میخواست با کارپوف پاس دهد اما کارپوف کمی دورتر بود. فیضعلی سردارف باشد نزدیکتر و این توفه یا انعام حریف را ثمرناک بازیگری ما استفاده برد. خب تایم اوت میگیرد سرمربی دسته منتخب روسیه. طبیعی است که این نتیجه و این بازی که دقیقه اخیر رو در برداشت او رو عموما قانع نمیکند. نگفته نماند که برای کنستانتین مایفسکی این اولین بازی است که او باعث سرمربی اکنون دسته منتخب روسیه رو رهبری کرده شده است. از این پیش داومی 13 سال سرمربی دسته منتخب روسیه سرگئی لیونیدویچ اسکاروویچ بود که تحت رهبری او اینقدر موفقیت‌های بزرگ در جام جهان و همچنین قهرمانی اروپا از جانب دسته منتخب روسیه به قید گرفته شد. داومی 10 سال گذشته ما گفتیم که پای در هم آنها در چمپیونات اروپا جایزه دار میشدند. 4 دفعه مدال نقره، 1 بار جای سوم و همچنین در چمپیونات جهان با آنها میسر شده بود که سال 2016 بهترین نتیجه را به قید گیرند و تا به فینال برند اما اونجا در فینال از آرژانتین دسته منتخب روسیه مغلوب شده بود. اینجا اکنون به جای دروازه‌بان چطور میبینید باز یک بازیگر دیگری که میتواند برای تشکیل کردن حمله ها سهمگذار باشد به میدان میبرد و این بازیگری با تجربه ارتیوم نیوزوف است که اکنون در نقش بازیگری پنجم به همدستایش کمک میکند و بازیگران ما حالا میسر شده است که پیش روی این حمله حریف رو بگیرند اما هنگامی جوری ضربه کمی دقیقیت نرسید یا نرسید هدف. ارتیوم نیوزوف باز هم با تو بازیگران دسته روسیه هستند. ادامه هجوم رو با اشتراک بازیگران دسته روسیه میبینیم. این البته از یک جهت اگر برتری هم داشته باشد ولی میتواند خطر و خطر معینی رو در پای داشته باشد. بینندگان گرامی یک ضربه که جانب دروازه روان شد تو به دروازه میدراید یا نه به هر حال با بازیگری دسته منتخب روسیه میسر میشود که این وضعیت رو برطرف کند و این نیم محافظتگر من بازیگری که در میدان است تحت رقم 8 سرگئی دینیسوف میباشد. نگفته نماند که همین گونه وضعیت ها رو میتواند در خود داشته باشد برآوردن بازیگری پنجم به جای دروازه‌بان. در خط هجوم خوب است وریانت ها رو زیاد میکند باعث گسترش بخشیدن حمله ها می شود اما هنگام برگشتن به خط دفاع میتواند مشکلی را به وجود آورد و آن تفاوتی گل هایی که است باز میتواند برعکس آن را بیشتر کند. اما با بخت ما در هیئت دسته منتخب تاجیکستان نفری است که همین کار را هم میتواند برعکس دروازه‌بان بودنش اجرا کند و هم به واسطه به میدان آمده اینقدر سهم کلان گذارد در تشکیل کردن حمله ها. فیروز بکمورودوف و داشتن همین گونه دروازه‌بان یکی از سری موفقیت ما هم هست که خطا نخواهد بود. بینندگان گرامی باز هم بازیگران روسیه با تو بستند و در این حالت دلشاد سلاموف بسیار هم خوب توانست که این حالت رو برطرف کند. بار دیگر میبینیم بله با دلشاد سلاموف میسر شد که توپ را زده از میدان بیرون نماید. همانا با توپ فوتبال بازان دسته منتخب روسیه هستند. اکنون طول دقیقه بعدی البته آنها بیشتر کوشش میکنند همین گونه فشار آوری خود را دوام دهند اما حالا با بازیگران ما میسر میشود که خیلی هم دور کنند از نزد دروازه حریف را و در نتیجه
کمی با قفا برگشتن بازیگران روسیه باعث بران شد که خودی آنها به اشتباه راه دهند. دلشاد سالوموف پاسی اینجا به اندازش امکان ادامه دادن حمله هست. دلشاد با توپ و باز یک پاسی دیگر رو میخواست که به کنار روان کند اما دفاعگری دسته منتخب روسیه صدی راهی او شد. سالوموف زود توپ رو به بازی می‌دارد. فیروزبек муродов دلشاد سالوموف گزارش دلشاد و ضربه کنجی کار میکند اکنون دلشاد در این لحظه. شتاب من گفتم اولین بازی رفیقانه عموما اولین بازی رسمی که در فوتزال دسته منتخب ما دایر کرد سال 1996 بود. روز 1 مای بر مقابل قزاقستان بازی کرده بودیم ولی متاسفانه در همان بازی ما دچار باخت شدیم و تاریخ فوتزالی تاجیکستان یعنی دسته منتخب ما از همین سنه آغاز می شود. از همان نتیجه بلندترین این دو دفعه برآمدن به دور چهارک نهایی جام آسیا بود که در سالهای 2007 و 2022 اتفاق افتاد. در مورد دستاوردها و موفقیت دسته منتخب روسیه البته در برنامه پیش از بازی هم کسبانی مفصل صحبت کردم و چند از مهمترین نتیجه آنها رو من بالاتر باز تکرارا یادآور شدم برای شما. توپربایی بسیار هم خوب از جانب بازیگران ما. بختیار سالیف بود که در این کار موفق شد ولی زود به بازیگران روسیه میسر می شود که توپ را به خود برگردانند. ارتیوم نیازوف با تو بازیگران دسته روسیه هستند. اینجا امکانیتی بسیار هم خوب و ستونی دروازه به ما کمک کرد در این حالت. بار دیگر میتوانید ببینید که ضربه را چگونه اندری پانکراتیوف اجرا کرد. در نتیجه توپ به ستونی دروازه رسیده برگشت. بسیار لحظه حساس هستند حالا و اشتباه بازیگران روسیه رو میبینیم. در این حالت اکنون پاول کارپوف خطا میکند هنگام پاس دادن. تغییرات در هیئت ما بازیگران دیگر به میدان میبرند. همان ترتیب و نظامی که قبلا بود باید رعایت شود یعنی فشار آوردن مراقبت یک به یک و در هر مورد با توجه بودن. بسیار هم خوب اینجا اکنون دروازه بانم با ما کمک میکند و یک ضربه دقیق جانبی دروازه اما اندک خطا رفت تو. متاسفانه در این لحظه کمی بخت فوتبالی به ما نمیخندد وگرنه ما شما میتوانستیم که اینجا گلی بسیار زیبا و قشنگی فیروزبek مورادوف را از این حالت ببینیم. از دروازه توپ رو راست جانب دروازه حریف روان کرد که دروازه‌بان دسته منتخب روسیه در جای خود نبود یعنی با در نظر داشت آن شکلی بازی که حالا آنها اختیار کردند. دلشاد سالوموف اکنون ضربه او اما دقیقیت نرسیده ایستاده است به این گونه ضربه های بازیگران ما وگرنه حالا هم دروازه خالی است. شوره میبینید فخرودینوف سرگey دینیسوف موسیم فخرودینوف پاسی دینیسوف با کنار янар асадов توپ رو به ارتیوم نیازوف روان میکند و اینجا ببینید که بسیار هم خوب بازیگران ما توانستند با янар асадов امکانیت ندهند یک ضربه دیگر اما این حالت را اکنون بازیگری بسیار با تجربه کاپیتان دسته منتخب روسیه نیکیتا فخرودینوف برطرف کرد. ارتیوم نیازوف باشد با باور کردن همون پیراهنی دروازه‌بانی که در نقش بیوسته بازیگری میدانی است اکنون بیوسته در گرد اطراف جریمه‌گاه ما پروانه بشه تا اینکه از امکانیت‌های با وجود می‌آورده هم دستش ثمرناک استفاده برد. حالا نیازوف پاسی او و ببینید که این تاکتیک انتخاب کرده اکنون ثمر می‌آورد. در دقیقه 38 رقابت حساب 8-6 می‌شود. خوب امروز اگر خطا نکنم بازیگری مذکور هم از هیئت دسته منتخب روسیه گل سومش رو به هدف میرساند یعنی янар асадов گل نوبتی رو به دروازه ما وارد کرده ایستاده است. پرتافت توپ از کنار بسیار دقیق اجرا شد. بار دیگر میتوانید ببینید
ки чӣ гуна Артем Ниёзов тӯбро ба ҳамдастааш равон кард. ва ҳамчунин албатта ба Файзалӣ ҳам лозим буд ки каме ҷавстар ва наздиктар ба бозигари ҳариф бозӣ кунад, то ин ки ба ӯ имконат диҳад. Аммо Файзалӣ каме бетаваҷҷӯҳӣ кард. Дар натиҷа дидем ки бозигари канорӣ дар ҳамон ҳолат Янар Асадов буд ки тӯбро ба дарвозаи мо ворид намуд. аз маркази майдон бояд тӯб ба бозӣ дароварда шавад. охирин тайм-аутро ҳам дар ҷараёни бозии имрӯза истифода бурданд мураббиён. Фирӯзбек Муродов партофти тӯб аз сӯи ӯ, аммо на он қадар хуб ва аут ба фоидаи дастаи меҳмон аст. Никита Фахруддинов ӯ ва ҳамчунин Янар Асадов зуд ба ҳам пас дода истоданд. аут мешавад. ва бубинед ки боз ҳам ҳуҷуме ки боиси голи шашум шуда буд ба он монанд ҳаракат карда истоданд футзалбозони дастаи мунтахаби Русия, аммо бо иваз кардани канори ҳуҷуми худ. як имконияти дигар дар ин ҳолат ва танҳо зарбаи ноаниқи Сергей Денисов дар ҳамон лаҳза боис бар он мешавад ки бозигарони дастаи мунтахаби Русия ба мақсади худ нарасанд. Денисов тӯбро нигоҳ медорад. аз Янар Асадов инҷо бозигарони мо тӯбро мегиранд ва баъдан Асадов қоидаи бозиро вайрон карда истодааст. бархурди ду бозигаре ки таҳти рақами 9 ҳаракат мекунанд дар майдон ва ба Янар Асадов корти зард нишон медиҳад довар. ин дуюмин корти зарде аст ки футзалбозони дастаи мунтахаби Русия дар ҷараёни бозии имрӯза соҳиб шуда истоданд. қабл аз ӯ бозигари дигари бисёр бо маҳорат дар ҳайати ин тим Артем Ниёзов ҳам бо корти зард ҷазо дода шуда буд. Файзалӣ Сардоров дар назди тӯб аст ва барои ба бозӣ даровардани тӯб тайёрӣ мебинад. ҳоло ӯ Файзалӣ зарбаи ӯ лек каме тӯб хато меравад. албатта аз ин масофаи дур ҷӯи зарбаи дақиқ на ҳама вақт муяссар мешавад ба футзалбозон. Асадов паси ӯ ба канор. инҷо бубинед ки чӣ гуна имконият аст ва дарвозабони мо маҳорати беҳтарини худро нишон дода истодааст. Фирӯзбек Муродов буд ки ин ҳолатро бартараф кард. аз авт зуд бозигарони дастаи мунтахаби Русия боз тӯбро ба бозӣ медароранд. барои онҳо ҳам то рафт вақт камтар боқӣ мемонад, вале дар ин ҳолат акнун чӣ тавре мо шумо мебинем голи ҳафтум зада мешавад. ҳисоб 8-7 ва дар охири бозӣ андаке бозигарони мо камтаваҷҷӯҳӣ карда истоданд. ҳоло бубинед 45 сонияи дигар боқӣ мондааст ва тафовут акнун танҳо як голро ташкил медиҳад. дар ҳоле ки пештар аз ин мо бо тафовути 3 тӯб пешсаф будем дар баробари дастаи мунтахаби Русия. ин бозӣ воқеан ҳам аз ибтидо бисёр як бозии ҷолибу диданӣ буд. бо тафовути 2 гол мо қафо мемондем, баъдан камбек кардем дар қисми аввал ва ҳисобро баробар намудем. сипас зеботарин лаҳзаҳоро мо боз дар қисми дуюми бозӣ дидем бо иштироки ҳар ду даста ки футзалбозони мо ба пеш баромаданд. ҳоло як имконияти хуб метавонад пайдо шавад. Идрисёров бо тӯб зарба ва гол! Идрисёров ки тавонест ин лаҳзаҳо моро як қадами дигар ба пирӯзӣ наздик кунад дар ин бозӣ. агарчанде ин бозӣ рафиқона аст, агарчанде ин як бозӣ дӯстона аст бинандагони гиромӣ, аммо пирӯзӣ дар он бубинед чӣ гуна шодиву нишотро барои мо метавонад биёрад, чӣ гуна кайфияти моро болида мекунад ҳар як голе ки бозигарони мо ба ҳадаф расонида истодаанд.
بار دیگر میبینیم ادریس اینجا امکان داشت که پاس یاد، اما با خلاصه اومد که بهتر از ضربه زند و همچنین حرکت بازیگری حریف رو هم دید و باز یک گل دیگر. حساب 10-7 نشود و دیگر به نظرم شانس برای حریف باقی نمیموند. بازیگران ما این گونه زیبایی، این گونه شکوه شهامت رو برای ما شما پیشنهاد کرده ایستادن، اما زود بازیگران دسته منتخب روسیه توپ را بازی می‌دارند. حالا ما بعدا صحنه تکراری گل دهم را یک جا خواهیم دید که چگونه گل زیبای تقریبا از یک ضربه قوی که از نزد دروازه اجرا شد بعد دروازه وارد گردید. دلشاد سلاموف رو برای ما نشان داده ایستادند، شاید یا او یا اینکه دروازه‌بان فیروز بک مرادوف در همان حالت با زدن گل موفق شدند. یک امکانات دیگر برای بازیگران ما میتواند پیدا شود ولی کم پسی خطا در این حالت حالا امکاناتی نوبتی را از بین میبرد. بار دیگر میتواند ببینید ضربه چگونه اجرا شده از نزد دروازه و به این ترتیب گل به قید گرفته شد. ادریس یاروف تلاش‌های نوبتی او خوب راستی در صحنه تکراریه که منظور گردید من دقیق معین کردن نتوانستم که گل را کی زده از هیئت ما. شاید بعدا باز برای ما و شما معلومات باز ارائه گردد وابسته به این حالت. اما ببینید در یک حالت که بسیار حساس بود حساب 8-7 شد و 45 ثانیه دیگر باقی مانده بود. چنین به نظر رسید که گویا بازیگران ما جلوی بازی را از دست دادند. اکنون تشبث به اختیار حریف گذشت، اما نه، بعدا شاگردان پیرو واحدوف باز هم یک قهرمانی دیگر کردند و گل‌های نوبتی زیباترین خود را بعد دروازه حریف وارد نمودند که این واقعا برای کاملا تغییر یافتنی بازی امروز خیلی کمک کرد و با همین بینندگان گرامی حساب 10-7 بازی یکم بین‌المللی رفیقانه با اشتراک دسته‌های منتخب تاجیکستان و روسیه جنببست می‌شود. حساب 10-7 است. شاید قبل از شروع این بازی کسی انتظار نبود این حساب رو، کسی شاید انتظار نبود گویم که دسته منتخب ما میتواند غلبه به دست آورد، اما یقینا من مطمئن هستم که هر یک فوتبال بازی دسته منتخب کشور وقت دعوت شد برای بازی در برابر منتخب روسیه در خود هدف داشت، مقصد داشت که به میدان میبرد، تمام هنر و مهارت ویژه خود را نشان میدهد و کوشش میکند تا تمام مردمی کشور را با بازی زیبا و ارزنده خود با یک غلبه بسیار هم در انتظار و مهم در چنین بازی بین‌المللی رفیقانه شد و خرسند کند. امروز ما از آنها بفخریم، ما با آنها البته افتخار داریم که توانستند چنین یک بازی جذاب و دیدنی را بر مقابل یکی از بهترین دسته‌های منتخب فوتبال سیاره نشان دهند. اگر چند که در حیاتی دسته منتخب روسیه تغییرات زیاد از چهره‌های نو هستند، چندین فوتبال بازان نو آمدند، اما اراده و مهارت زیبایی که در بازی فوتبال بازان ما است شایسته همگونه تحسین و آفرین خواندن میباشد. بار دیگر ایصال سپاس میگویم از یک و یک شما فوتبال بازان کشور، اساتید مربیان از فدراسیون فوتبال کشورمان که برای ما و شما این تنتنه و شکوه فوتبالی رو امروز البته مهیا آوردن و ما و شما شاهد چنین بازی زیبا و دیدنی شدیم. باید بگویم که پگاه در همین میدان رسا ساعت 20 با وقت دوشنبه بازی دوم بین‌المللی رفیقانه با اشتراک دسته‌های منتخب تاجیکستان و روسیه صورت میگیرد. مکان قصر تنیس و مجمع اوبی شهر دوشنبه است، یعنی مجمع نوساختی با شکوه ورزشی که در شهر دوشنبه کشور عزیزمان 2 سال پیشتر از اقامت افروخته بود. مکان برگزاری این بازی رفیقانه است و من از فرصت مناسب استفاده بردم. آن دعوتی که قبلا داشتم بار دیگر ارائه میکنم به یک شما بینندگان گرامی تا اینکه پگاه بیایید از نزدیک فوتبال بازی دسته منتخب کشور رو در همین میدان مخلصی کنید. آنها ارزنده تشریف آوردن شما به میدان هستند و باور کنید هر کسی که امروز تشریف آورد بهترین گویم لحظه ها را در دوام مخلصی خود سنجش کرد، بهترین گویم لحظه ها را یک جا با دسته منتخب فوتبال کشور آنها سپری نمودند و آنها که توسط تلویزیون این بازی را تماشا کردند البته آنها هم یک جهان ذوق گرفتند، لذت برداشتند از این بازی، اما نه به آن درجه که مخلصان در میدان داشتند. از این خاطر از یک شما خواهش میکنیم که پگاه بیایید و از نزدیک دسته منتخب فوتبال کشور را دستگیری کنید. چگونه بازی زیبا، گل‌های زیباترین، بهترین عمل و حرکت و ترکیب و روی زیباترین را امروز ما و شما دیدیم با اشتراک فوتبال بازان کشور که
ҳар яке аз онҳо барои мо шумо қаҳрамон буданд. истифодаи сипос мекунам ки тӯли ин муддат моро ҳамроҳӣ кардед. як бозии ҷаззобу диданиро мо шумо шоҳид шудем ки 10-7 ба фоидаи футзалбозони кишвар хотима ёфт. шораи ин бозӣ Парвизи Маҳмадамин буд. гурӯҳи бузурги ҳамкасбонам ин бозиро аз ин макон барои мо шумо пешниҳод карданд таҳти роҳбарии коргардон Фирӯз Бахтибеков ва ҳамчунин ёварони ӯ Султон Барзудиев ва Зиёвуддин Сафаров ки ба якояки онҳо низ изҳори сипос менамоям барои пахши гузориши мазкур. хуб, бинандагони гиромӣ, то дидор дар бозиҳои дигар ба шумо, ба хонаводаи шумо албатта сиҳату саломатӣ орзумандам ва бо умеди он ки доимо шумо ва дастаи дӯстдоштаи шумо муваффақ бошад ба гузориши навбатӣ нуқта мегузорам. хайр, бинандагони гиромӣ, моро тарк накунед, аз варзиш дур нашавед.
Нас? Янар, завершился первый из двух товарищеских матчей. Ваши комментарии по сегодняшней игре? Игра 10-7. Сыграли для болельщиков. Для болельщиков это очень хороший счет, а для команд это не очень счет. То есть пропустили очень много голов. Поздравляю Таджикистан с победой. Очень много нельзя так пропускать. Будем работать над ошибками. То есть очень тяжело проигрывать, когда одеваешь сборную России футболку. Что не удалось в сегодняшнем матче? В защите, конечно, 10 мячей пропустили. То есть защиту вообще провалили. И привезли себе сами голы на ровном месте. То есть детские ошибки. То есть только так. То, что после чемпионата Европы команда не играла, не проводила игры, это сказывалось? Ну, возможно, но у нас сейчас состав полностью изменился, омоложение. То есть пришли новые игроки. И, то есть у нас не было игр, но это не сказывается. То есть профессионалы, они должны в любой момент выходить и играть. Спасибо, удачи вам. Спасибо. Янар, вы же видите, главного тренера позовите.